Так, салом алейкум, салом алейкум, бародарам, акаса. Овоз дар Ютуб ҳаст? Ягон кас аз Ютуб хабар кунен. Ҳаст, ҳаст. Хоб, ҳаст. Телеграм, Телеграм. Салом алейкум, бародаро. Хоб, ай Телеграм ӯй мекунем, бародаро, як кас, як кас суҳбат мекунем. Запрос қатӣ. Ке якум даст бардоштагӣ, кӣ буд? Так, то пока Телеграм запрос шидана, ман мехонам ай Ютуба. Хоб, хубем, бародарос, ҳама каса, чи Телеграм, чи Ютуб. Тахкаф мо кадияка гуфтан мода. Шукри Алло, брат. Мурдан ҳеҷ вақт бояд натарса ҳеҷ кас. Барои чӣ хотир ки ҳар як одам вақте таваллуд шуд, и таваллуд шуданаш шаҳодат аз он метаҳад, ки ӯ як рӯз не як рӯз мемирад. Мурдан и ягон ҷой чӣ надорад. Ака, зиқ мон кади, худо нигаҳбон, саломат бошӣ. Не, ман зиқ накардам, брато, коми дар Телеграм мебуд. Ҳолата медид, камтар шуморо дар Ютуб сартона гир гардондан. Ба хотири хайп шида, кликбейту чим чи дига кардан ам хеле шидин. Нафаҳмидем. Акай Муҳаммад, сози хубӣ, саломатият хубе, ака? Валейкум салом, бародар, тинҷи, хубӣ? Ба худо, хита дидем, гуфти гапо, хеле хирсан шудем, ки соқу саломатӣ. Ба худо қасам, ҳам дина буд, ба фикрам, дуромам дидам, камтар маззат гирифтагӣ бо лангария ки, короче, видео кадян нависян натури автошки, короче, мурда, ёбана в рот, бугу. Як хеле ҳастай, бародаро, ки хайп ам я одамеро ки агар бишносанд, дар номаш ягон гапи безеб бинависию вай кини, чӣ хеле просмотр мегира ку. Ай фурсат истифода бурда коршона мекунанд, да. Дина ма дромам дидам, саҳар ай кор буромадам, видео када, ёбана в рот, бугу. Агар не, ман дар ҳамон ҷо гуфта будам, баъди уже ҳама тин шидан, ҳамун файзик сурата роӣ кардагӣ буд, ки ман дар ҳамон ҷо уже дар сознание ма ба худам чашми ам одам ҳуя, чашми ҳуи мурдагӣ нестай ку, албатта, дар тагиш нависондем, ки Худованд дар паноҳ нигаҳбон боша, ака, ба худо қасам, ҳамавақт ҳамҷуд. Якҷон, ташаккур. Чӣ хеле, бача, тинҷи, хубӣ? Шугр мешавӣ, ба худо, ака, камтар, ака, гуфтиам гапо ки алас мон кардем. Алас. Хеле саломатӣ соз. Шукронаи худо, шукронаи худо. Шумо хуб, тинҷ? Шукри худо, ака, ба худо, шояд дар фикри худо дига. Яки одами просто чира воҳимаи бад кардан дар кор неста. Хай, ака, медонем ку, дигар баъда мегиранд, ин сусуш мекашанд, ҳамаро талхаф мекунанд. Яке, ака, голос ма гӯш кардӣ дар Телеграм? Нараста ба голос? Гӯш кардам, гӯш кардам. Бовар ки, то ин ами рӯзаку, ба номи худо, занг мезананд, е задагиам билет милет ягон гап нест, фақат худата мепурсанд. Ҳай, худат қатиш наздиктари, бо чӣ гапа, чӣ гап, э бача, мегум. Овозат гум шуд. Мегӯянд ки занг мезананд, фақат мепурсанд ки наздиктари. Садои ғариб банд хабӣ. Аки Муҳаммадҷон, сози, тинҷи, саломатиё хуба? Шукронаи худо, брат, шумо? Народ бинум, ба номи Алло, ана лангулира мекашеме, он нашобара. Ба худо, на. Ба худо, касе занг барда горе и ягон ҷой чиш неста, касе занг мезана, мегӯяд ки бача лангари видео кард, ки акай Муҳаммад гузашта. Охи, ман ҳамун як ман намефаҳмда, баъде ки уже ман баъди ба худ омадан, Файзиддин ҳамун сурате ки ма скори омадагӣ буд, ҳамун сурата нишон даги, дар ҳамун сурат видно, ки ам одама чашмош ҳуя нигоҳ дора. Дастам телефон ака. Ҳо, бо дастам бо телефон мондагӣ. Чӣ хел ҳаму видеора, ҳаму сурата ту дидӣ, баъдаш бо видео мекунӣ, мегӯӣ ки мурдай. Ҳам як бор фикр кунед, а? Ма мега ягон гап боша, мара бубахш. Ҳар гап бародар. Вай просто ай фурсат, ай фурсат истифода бурда. Хуби акаҷон, саломатӣ хубам. Шукронаи Худо, бародаро, шумо хуб, тинҷ? Худоро шукр ака, вақту хеле алоқмон шудем, бовар ки зиқ шудем, се рӯз шуд, ягон гап хабар набуд акаҷон. Худо шифо битар кард. Боше, брат, беҳтарин. Ман ҳаму фаромӯш накардам ку, ҳаму охирон, ҳаму голосе ки хиёл кардам охирон мешавад, ҳамуҷо гуфтам ку подписчикои ма дар респект канала бояд чор нобуд накунем, барое ки подписчикои ма чӣ хел ҳаста беста, ман да шумо хато кардагӣ нестам. Действительно, ман як рӯз дидам тона чӣ хелен шеритона нишон додем, на самом деле. Иҷои да боша акаҷон, худо нигаҳбон боша, шифои комил бита акаҷон, фақат ба пеш ака. Як ҷон ташаккур, брат, раҳмат. Ба худо, хирсандиро даҳанам гиза, бовар мекунӣ? Салому алейкум, ака Муҳаммад. Отамара надидай. Здоров. Алейкум ассалом. Салому алейкум, ака Муҳаммад. Чаро? Аллоҳ шифои комил бита, ака Муҳаммад. Салом алейкум. Ба худо, хавотир шудам. Саломат бошӣ, Билол, барои данат ва барои хавотирӣ як ҷон ташаккур, брат, обод бошӣ. Ба худо мерам, хидмат чӣ мегӯм? Айманард бин ака. Саламатита хахон шорпова. Ассалому алейкум, ака. Саломат бошӣ, Салимзода. Ба худо, мо бовар кардем, действительно бовар кардем ки ту гузашти, валло я намед бо гӯйма кардам. Серьёзно гирифта. Як як гап пайда, як гап пайда фаҳмидан дар кора ки, як гап фаҳмидан дар кора ки одамӣ, як ями одамизода вай на бақувватияй, на беқувватияй, на бузбалагия, на калони, на майдагари, мурдан ҳақай и ва як чизе ҳасте ки ҳеҷ кас намедонад кай мемра ва и чизи нормалие. Лекин бояд шарт несте ки дар як чиз ту и қадар ғавғо будозӣ. Ҳамуҷа ки ҳолат ҳам хешид, баъди ҳаму даҳамҷа бинед ки ҳаму файзи сурата мондагӣ ки ман ба худ омадагӣ, скори омадагӣ чанд қа пас буд? Ҳамун рӯз буд, ягох бегаиш буд, пагаш буд, кай буд? Ана ҳамун рӯз аи лангули видео бировардае ки Эсем Шарипов мурда гуфта, кай буд? Тасаввур кунед, ака, яъне ки ҳам одам дидае ки даҳамҷа сурата мондиян, нависондагиан ки душмано зихитон админӣ чид. Ту ҳамин сурата дидести, ҳам одама чишмош билақ билақ нигоҳ дора сини камера, ту куҷо видео мекунӣ, мегӯӣ мурда? Бо сурати гуроба монда, тирададри гуроб монда. Сурати гуроб, э бача, ту сурати гуроба ай куҷо гирифтӣ? Э, 50 нафар шиштагием, ҳама Эфсем Шариф мурда мегӯям дар инҷа. Ба номи Аллоҳ, э бача, мегӯм, зинда мегӯм, не мегӯям, мурда. Хондум ку одами мурдагиро дуо метиҳам, ҳам хеле дуо додиам вағайра. Вай просто ай фурсат истифода бурду, бахшишам пурсид. Вай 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 вай, ман видеош тамошо кардам, вай қабул нест. Вай гуфтае ки хеле гуфтае, агар ки ман гунаҳгор бошум, гуфтае, бахшиш, агар ту гунаҳгор бошӣ, ман тура мебахшам. Гӯш ка, Лангулиҷон, ина биё эфиром ҳамин ҷода определить мекунем. Агар ту гунаҳгор бошӣ, агар ту гунаҳгор бошӣ, бахшиш пурс, агар ман гунаҳгор бошум, ман бахшиш мепурсам. Иҷа определить мекунем, хеле агари холӣ не. Ҳози бои эфира мебина, ҳози эфира мебина, мега: блин, бо ҳамин. Алейкум. Мегӯяй, бача, ҷа биё, ҷа биё, 50-60 кас шиштагием да, чӣ гапа мегӯ, мегӯян Эфсем Шариф мурда. Ҳеди уна ози нав видео партофта, ман тамошо кардиста будам. Э не, нав ина мега лангури партофта, мо тамошо кардем. 50-60 нафар шиштагием дар онҷо. Е бача, мегӯм, ун зинда, е одамо, мегӯм, не да, ту мегӯи чира намедонӣ, мурдагиай. Круг даштагием 50-60 нафар зиёд ем. Мега Эфсем Шариф мурд, ина сурати гуроба ишон дидиян, на ина мега, ина гуроба бибин, ина мурдагиай, тамом мегаи. Як гумроҳкунӣ, як чизкунӣ да. Якумаш ки, якумаш ҳама дар ҳамҷа мегӯм, касе ки мисол ҳастай, Ҳамин чи дар эфири дар ютуб, чи дар телеграм канал, мурдани ҳақ як чизе ҳаст, ки ин неизбежное, гуфти русо. Мо наметонем да норозӣ бошем, наметонем зиқ бошем, наметонем ягон чи дига. И реальность, ай реальность ягон каси мо гирехта наметонем. Лекин як чизе ки нестай, дига хел буроварда, як чизе ки дар асл набошад, дига хел гуфтааш, и вообще дар ягон ҷо туғри намегирад. Не, инҷа як Муҳаммад Шарипов. Эсем Шарипов, мурдам кишнагида. Лангули гули, гули броку габ, за хомяча добащи. Нашид авиапарвоза занг задам, ними шаб соат 12 шаб кам гап шудааст. Гуфт не тенҷа. Бисёр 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 одамо, хай, одамои дар телеграм будаги, хай, ку хела телеграм дар чи хела мефаҳманд, ку любой кору любой чира сразу дарак меёванд. А ютуб дар будагиё, дар телеграм мисол нестанд, аяму видеояму бештар алхон шудагианд. Мара чати худам Қариб дар радиои Озодӣ медодум та. Чати худам ҳам хел пур шудагия, ки бо биё видео ҳамра рӯй мекунанд, ки э бачаи видеора юра бин, чия маълум е, ки қариб дар радиои Озодӣ медодум та. Бале, бале, бародар, гап. Саломатӣ хуб? Шукронаи Алло, брат. Ҳамаи видеоро тамошо мекунам, ҳам дар ютуб, ҳам дар вайда. Тамошо мекунам. Раҳмат ба ҳам бародарое, ки айноми канали акай Эсем. Барори кор, главный саат саломат бошӣ, Худованд чанд қавмро ки додагӣ боша, умри пурбаракат. Ҳамо акое, ки ҳама кадом бародарое, ки ёрдам зинда бошӣ, акай Муҳаммадҷон. Ҳамаша нигаҳбон бошад Худованд. Барори суҳбат ҳаматона, бародарон. Қабул гардона, ака. Дигар ва барниса кӯмакҳои шумо, ака. Боби ҳоҷа, якҷо пайдо шудӣ. Салому алайкум. Ака Шаҳбоз, хуш омадӣ. Ака Муҳаммад, фаҳмидем. Ки кира, ака Алира, гапото фаҳмидем, кам-кам заглушония, намедонам, ба наушник гап зести, ака? Ман не, бе наушникам. Не, не, болонгина ки, ака, илтимос, ака, доб кунӣ нависондагӣ ку, анам бародар. Ака, наушник қатия. Ҳам наушник қатия, ака, камтар гулушония, баъд ҳам баробари худ гап зесиян. Бародаро, ҳамакасаем, бародара гап метиҳем, гапша гап зана як минут, ба гап бизанем, барои ки наф. Акай Шаҳбоз наоместа овозш. Омад. Як минут, эсем, хоб. Ака, бахшиш. Эсем, брат, Муҳаммадҷон, саломатит боша, ҳами соқ саломат дидемуд, хирсанд шудем, ҳами баса қатъи мухлисо чақчақи, иншолло, ки баъд наедине гап мезанем хумон. Алло нигабон, шифои комил, брат. Боше, брат. Ман вақти шуморо нагирам, шумо ба азур чақчақ кунед. Боше, адуши, радноҷон. Хоб, брат. Ҳами соз дидан те хирсанди радной. Боше. Ҳоҷи бобо, созай, хубен? Она хто зароб WhatsApp будро ту зароб. Саломатӣ хуб? Мумкин бигире ҳами зароб парва дафт кунам инҷа. Қатъи эсем ба азур чақчақтон накунед шумо. Боби ҳоҷи, саломатият хуба? Так, навбати ки буд? Ма дар администратсия гуфтам, ба навбат монен гап занам, бачо. Хай, ака, администратсия. Мара баён кардам. Бо овози ман назанед, ман ав як соат дар нор зора кардам, овозои ма шикоя мар назанед. Овозо ҳеҷ кара намезанем, бародаро, ози ям маслиҳат мекунам ҳама каса. Вақте ки ҳама мондагиай, ҳеҷ кара намефаҳмем, ки чӣ гуфтеста. Ма администратсияда гуфтам, ки нигоҳ кунен, подряд хушрӯ ба навбат гап занем. Администратсияро распад кардан дар кора, яка барои дастгирӣ кардагишон. Шӯхӣ мекунам. Хоб, биё ба навбат дар ҳамин ҷамъ гап занем, ҳама каса ҳам бошем. Хай, ҳис мекунем, ки сари дастархон шидагиам, ба навбат гап занем. Ки буда кози ҳамҷа? Биё, хай, кадом сар, кадом сар? Ки ҳамин бародаре, ки як ака, илтимос, доб кун гуфтаги буд, биё, бародар, худ гап зан. Диден, чи хеле ҳам хеле вақти бисёрӣ чӣ мешава, ҳам хеле қоида шуда. Бароям гуфтум дар администратсия, ки нигоҳ кунем масъала. Бародар, куҷо шиди, ки буд? Биё, хай, як кас дига да метиҳем гапа. Биё, лангули, биё. Биё, гап да, лангули. Э вай намеяд гапура на. Як интересниги корае ки интересниго корае ки вақте ки мегӯӣ ки хо гап занем ку ҳама истодага ҳама иш шажда дора, агар рози гап зана сар шава ку ҳама як ябора гап мезана. Гап за, гап за. Бахшиш, ҳамон нафарое ки болое ки дар эфир нақшона ишон рестам, агар камеротро мекишем, бо хубтар мешид. Не, кира ҳами админо ай файзи худ сар кардаги. Ма гуфтам ку чи хеле ҳуйтин. Як савол. Хеле мешавам, овозашон нобуд мешавад, пайдо мешавад. Гап занем, брато. Каро ам хеле эффект мешава, ҳама мечаспа уже баъд. Иш хиёлиш мекуна, иш ҳама прицел гирифта истодаги, як ҳоз як ғаво мешава. Кай Муҳаммад акина камтар тишина шуд, мумкин як гап занем? Мо ҳам, браҷон, як соат эхта нигоҳ дорум. Ман ҳамаро гуфтесам, хаб ки штоб ту гап занӣ. Раҳмати Худо, ака. Ёд дошта бошед, як чанд моҳ пеш мо қад шумо видео карда будем ба акаи Паҳлавонтиҷи, канали Паҳлавонтиҷи шуморо гап зад, шумо дама баромадем, видео кардем барои ҳам духтарчаи ма, барои табобаташ гуфта будем, ки барои духтарчаи ту ягон мӯъҷизае пайдо шавад, ки ӯ қадар суми вазмин дар корай. Бале, акаҷон, ба дуои ҳар яко яки бародарое, ки ба ман кӯмак карданд, моливу ҳамаи чи дуогӯ будану ҳамаи чи, миннатдории худро мерасонам. Мӯъҷизаи Парвардигор мустаҷо шуд ба дуои шумо. Ина Парвардигор, ина духтари ман дар байлисаем. Иншоалло. Муддати ина 2 моҳ мешамо дар байлисаем. Ҳамун уколе ки пожизненно ки 2 миллиону 100 чанд долларай, ҳавай одаме пайдо шуд, ки ҳама ҳамин чиза ба калай гирифт. Беҳтарин, иншоалло. Мо ҳам гуфтам ку як ду роҳ ҳамҷа, як мӯъҷиза агар шава, мешава, агар ҳамон мӯъҷиза, ака, ба дуогӯи ҳамаи бародарои мусалмоне, ки ҳар як инсоне, ки ба ҳамин фарзанди ман дуо кард, иншалло ҳамун мӯъҷиза пайдо шуд. Ина, ака, якумш ки сабабгор шумо ва акаи Паҳлавонтиҷе, канали Паҳлавонтиҷе шуд. Раҳмат мегӯм, миннатдории худро мерасонем ба шумо. Ташаккур. Аллоҳ меҳрубон, гуфти гапҳо, аҳ, гуфти дасти кама набинӣ. Саломат бошед, роҳ шифо тия. Мо ба дуо якдигари монем. Як тон 100 гарда, 100 тон ҳазор гарда. Ҳамун душманое, ки ҳар видео кардан ку, илоҳи нам пазор гардам. Обод бошӣ, бираҷон, омин. Саломат. Зиқ карда, ҳамун суратҳоро партофтем, беҳад зиқ шудем, дуогӯ будем. Ина дидемтон, хеле хурсанд шудем. Ҳар ки одами ай мақсад мешава, як одам бемор, як одам шифо ҳам хеле мисол ина духтарчаи шуморо, иншоаллоҳ, ки ба хости Аллоҳ, ба дуои якдигаримон ба по мехеза, ҳамаш мешава. И одамгарӣ и бемориву як чиз, и як чизе ҳаст, ки неизбежно, як оби равон вуряйро ҳама вақт ҳаст қати мо. Мо ҳеҷ кас намедонем, чӣ кор мешавад сари мо. Бале, ака, ман хеле ва хеле, гуфти гапҳо, хурсанд. Обод. Бори дигар раҳмат, акаҷон. Акар бо ягон кас дига боша, хай, мо мебуроем, вақта намегирем, бо бародарора роҳ битем, гап занам. Хоб, ака, раҳмат. Панод ба Аллоҳ. Хоб, шифои комилтон та Парвардигор, тезтар бо буроен, видеои навбанавтона тамошо кунем. Гап нест, шумо дам, духтарчадам, саломат бошед. Раҳмат. Обод бошед. Аки Муҳаммад, пага я видеои страшный ку, ба худо. Ҳечва мара сир кардесан инҷа. Ки сир кардеса? Медонам, инҷо медурам, мебурорам, медурам, мебурорам. Гуфтум, ба навбат монӣ, албат админо кестиан да. Салому алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Ака, хай ҳазор дидем та, хай, мақсад анча хушҳол шудем. Рост дигар мегӯм, дидем та, ин хеле боз здоровый, хушҳол шудем. Рост дигар, от души ҳама видеота тамошо мекунем, ҳама вақт дастгирӣ мекунем та, тоҷикӣ фахр мекунем. Ба як проблема ҳамлова, допустим, ман ӯро гандав намекунам, мегам бандаи муъмин фақат дар бораи мусулмонӣ гап мезанам, фақат дар бораи ин чӣ. Ба мақсад ҳамин тоҷики хело дурӯғ мегӯянд. Мақсад, дурӯғ гуфтан дар халқ ин дар пеши Худо гуноҳ нест? Мақсад, як халқа, мақсад, медонанд, ки Камаш 170 чанд ҳазор подписчик дорӣ, камаш видеоҳота то 1 миллион одам мебинад. Ин уже 1 миллион одам ҳам ту подписчикои ту бо видеои заинтересованный тамошо мекунанд. Уже ин мақсад мо на самом деле бовар кардем гузаштагӣ. Мо ҳамра ҳами барои чӣ хотир ман мегӯм инора гумроҳкунанда беҳуда намегӯм ку, бародаро. Ино ҳам ту халқа гумроҳ мекунанд. Мақсад иҷа ман мақсад хиёл кардам, ин қариб миллионҳо одам фикр карданд, ки на самом деле ту гузаштагӣ. Ин мақсад гап дар хонаводаи шуморо фикр, дар модар, падар, дар хешу авлод. Мақсад ин сами пастани позор на танҳо дар Тоҷикистон. Мақсад ман медонам, ки дар ин Москва валло қирғиз ҳастанд тоҷикзабонҳо, тоҷикӣ медонанд. Ӯзбекистонда на кам аз 10 миллион тоҷикиро медонанд. Ба худо мерам, хидмат чӣ мегӯ. Акай Муаммад да группа да и атама дӯст медошт ай бовар каян тушон эмэс брамадин киханатона биёвен фамим чӣ гапы яй барои ала дӯст мягкий знак теми дорм варма. Саид, саломат бошӣ барои данат. Тексти ками Саида бихонем, брат, як секунд да ютуб. Гап нест, гап нест. Ки Муҳаммад ҳамин ютуб да тамошо мекунӣ? Ақаб медоштай, бовар кун, то шон мс биромадан. Бале, бале, бародарам. Баъд дар пеши гаптон, брато, чӣ омад данат перебивать. Барои чӣ хотир гуфтам озе, барои чӣ хотир ҳамин корро мекунанд? Хайп. Вақте ки як одам мисол мешиносанд, озе ягон кини як одамеро ки уже мешиносанд, як одаме ки дар уже чи ҳастай нест. Мисол мегирем, як чанд рӯз, 10 рӯз буд, ман дар канала видео нестай. Уже тамошобинам нигаронае ку ҳаме ҳама чиай. Ту дар як вақт мебурорӣ як видео, мегӯӣ ки мурдай, мегӯӣ гроб мемониша, ҳама уже мега ки ҳамин одам 10 рӯза ина нест, набуд, значит ин одам гуфтеса, значит дуруст ай гуфта. Ба як бона хайп мешавад, тамошобин мегирӣ, мисол лайк мекунанд. Барои намекунанд, чӣ кор мекунанд дигар? Чун проблема ки ӯ ҳамун блогҳо гуфтем, хешона блогер мегиранд, фақат дар бораи мусулмонӣ, фақат дар бораи дастгирӣ кардани халқ, дар бораи дастгирӣ кардани масалан тоҷико. Хешона ҳамеша ҳис мекунанд, ки смотрящий тоҷико масалан дар ҳамин Россия. Мақсад ин дурӯғ гуфтан, мақсад ин ҳамин кори мақсад дар мусулмонӣ. Ина чек пеко ҳама ҳаст, не ки афсӯс, наличка не, наличка додагиаша. Саламатит бошад, ака, мурдахра акшнагида мемуранд инша. Бара бикши, ба худо. Обод бошӣ, брат, обод бошӣ, саломат бошӣ. Хай, ака, чӣ хе бугум, братҳо, иёра агар чанде гап занем, гапҳошон буд намешавад, лекин ҳадаф маълумае ку ҳадаф ҳамаи як нуқта бас аст. Мега, агар шуур аст, варна чу чароғ назди кур аст. Яъне ки ҳамин пеши чашми бино агар чароғ биёр, фонарик биёр, фари мошин гирён ку, вай намебина. Яъне ки намефаҳманд ӯ одаморо. Сад ки бугӯй, бугӯй, ба мисли ҳамун чароғе ки пеши кур меёрӣ. Боби ама як масъала дошт, масалан як ки хара ҳафт бор ҳаҷ бурдиям, ҳамин хара ҳаҷ Каъба бурдан ки зиёрат куна, чиша мақсад ҳафт бор ҳаҷ бурдиям, мақсад хар одам нашида, мақсад ихе ба ҳақ нашида, хар ҳамун хара ҳазор мақсад мусулмонам боша, ҳамун хар хара. Бале, хоб, бародар, як ҷон ташаккур барои дастгириёт. Хай, бо ягон кас дига боша, сухана метиҳем шумо. Ҳазор раҳмат. Чӣ мазад гирифтага, чӣ мазад, чӣ хиш як мазад гирифта, масалан, яке ябора? Ман яке ябора нестай, браҷони, мушкили дарозай ва ман як хел феъл дорам ки чӣ хеле бугум. Ози агар дар дигар блогер боша, шумо медонед ки блогер вақте ки аудитория дора, оли даравда мехез, худша видео мекарда, дар худаш сбор ҷамъ мекард, ё он кори дига мекард. Ман ҳамин корро нағз намебинам. И як ябора нест, и муддати дароз аст и кор. Ва ин мушкиле ҳастае ки ба ҳазор, 2000 доллар и ҳал намешавад ва мушкили душворае, короче. Ва ман худмам айни замон ба ӯ дараҷае нестай буҷети ма, ки ман инро бигирам, ҳал кунам. Худам наметавонам ва таваккал ба Аллоҳ карда зиндагӣ дорем то чӣ хеле боша, аммо ине ки тақдир дар чӣ хеле боша, худаш таваккал ба Аллоҳ. Не, масалан, ман рӯз бозор як касал шудам, масалан, драйв куна, драйв энергетика се тара задам, шиками кишина ҷоша туруп шудем. Агарам як соат пас агар скоро намеомад, Скорый мега, агар як соат пас агар успеть намекард, намемонд, ҷош ту мемурдӣ мега. Хай, аку энергетик, энергетик хӯрдан ин ҳолатое мешавад, ки як як ҳолатҳои ҳаму секунда ва ҳаму лаҳзаҳо мешавад да. Аи чизи ма мисоли айма агар бале, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, ҳаму энергетик, энергетик, ҳамин хел чизо ба худшон чӣ доранд? Доза, дозаи дар давоми рӯз, ки мисол ту бояд ҳамура чӣ қадар да як сутка чанд қадар бихӯрӣ, да 12 соат чанд қадар бихӯрӣ, ҳамура перебар шавад накунӣ. Салому алайкум. Алайкум ассалом. Видеои гузашта қади Муҳаммад бародар. Эй, гап то надорам. Бародарое ки дар ташиштагин, салому алайкум ҳамадат бародарои азиз. Видеои гузашта қадакму се рӯз дорем иншоалло. Бобо лагай чӣ ха хулиганӣ мекунед, ҳа? Ой, чӣ хулиганӣ кардам, бародаро, инам бигӯен, чӣ хулиганӣ кардам? Ҳамин як чиза Муҳаммад, ман намедонам ту чӣ ба дар видеои ман сахт расида. Ман зиқ шидам, ки ту касал шуда, бемор шуда, ягон сухани бад нагуфтам. Админо дигарора говозош набухапин, админо полни ҳамара беғарза. Не, ман худам гап мезанам, қайта полни ай ҳамара бикшен говозошно. Мара бугӯ, созӣ? Хоб, чӣ гуфтӣ ту мара? Мара бугӯ, созӣ? Саломатит соза? Занг задӣ, падар модарда гуфтӣ, ки созам. Иш уже проблема мая, ки шахсии мая. Э, марда, хуб, ту бародари ман, тра пурсидестам. Занг задӣ, гуфтӣ, ки созам. Мегӯм ку, и кори шахсии семейный май. Ягон кори шахсӣ надорад. Ту касал. Ман мисол бемор бошам, чӣ бошам, занг мезанам, мегӯм: падар, модар, хай, алҳамдулилло, созам, хубам. Ман тра просто ҳамчун бародар пурсидестам, ки занг задӣ, гуфтӣ, ки хирсан шем. И чӣ рол мебозад? Да ту чӣ рол мебозад? Хел чӣ рол мебозад? Ами бо ҳами ранги ҳаму видеоҳо чӣ хели дар куҷо чӣ гуфтам, чӣ ба? Не, ҳами смысли ҳами. Ман тра просто пурсида. Не, нигаҳ ки, Муҳаммад, нигаҳ ки, Муҳаммад бародар, нигаҳ ки, ман тра гуфтестам, ки занг задӣ, гуфтӣ, падар модар хадӣ, гуфтӣ, ки хай, созам, тенҷим, алҳамдулилло, тамом. Мо ягон гап безеб нагуфтам ку. Ту худа чӣ фикр мекунӣ? Ҳами ҷавоби ҳами савол чия ба фикри ту? Муъмин бародари муъмин аст. Ина чек пеко ҳама ҳаст, лекин афсӯс, наличка не, наличка додагиаша. Ҳолат ман гуфтам. Шеф Шарипов на Ман не, ман гуфтестам, ки агар гуфта бошим, агар ту бугӯӣ, ки ҳо, гуфтам, бародар, бугӯ, лангариёк мегуфтӣ, ҳо, гуфтам, бародар, ман намегуфтӣ, мегуфтӣ, ҳо, гуфтам, ман мегуфтам, хеш ба ҳолат. Як гапай да, як гапай гап бояд мантиқу логика дошта боша. Ҳами саволи ман мантиқу логика ту қатъӣ намерам, ҷура. Надора. Ҳами яъне ки пурсидан маълумае ки ман хонаводаамда занг мезанам, мегӯм, ин маълумае. Пурсидан аз ҳамин маъно надора. Пурсидани дар ту маъно надора, дар ман маъно дора. Яъне? Инами охи, яъне ту мантиқ логика гуфта гаштаеста, бародар, ман айдим би чизо нестам. Яъне хай, чӣ маъно дора? Ҳами сағираи кӯчагӣ вори гап мезанам, мебурам, мерам, тамом. Ман айдим би логикаш намегардам. Яъне ки аҳлу оилаи ма, аҳл хонаводаи ма айҳоли ма бо чӣ гуна фикр мекунанд, чӣ гуна фикр доранд, фаҳмиданаш барои ту аҳамият дора? Барои ту аҳамият? Конечно, конечно. Муъмин бародари муъмин аст. Нигаҳ ки, нигаҳ ки, Муҳаммад, нигаҳ ки. Бародар, бародари муъмин боша, муъмин бародари худша, ҳамсарша дашном мекунад? Не, нигаҳ ки, и як масъалае ҳастае, ки ҳозир чӣ хеле ки гуфтӣ, ки дроз дуру дароз, ҳамин хел ҳаст, ҳамин хел ҳаст, бародар. Ҳар чизе ки бад набад, чӣ хеле ки ҳозир бо дар ҳамиҷа худат сухан кардӣ, ки Худованд бахшанда аст, вале мо кием? Ҳамин хел бад дар ҳамиҷа ҳамин хел гап зиста, яъне ки ма ту кием, ки дар дилмон кина бигирем? Ҳозир дар ҳамин видео қади бародаро гап зистадим, ман дар ним соат шихта ҳамиҷа гӯш кеистам, ман намедонам. Ҷумлае ки Аллоҳ бахшанда, Аллоҳ бахшандаи, мо кием, ҳамин ҷумларо ман нагуфтам дар ҳамин эфир. Қадар ҳамин ҷа ҳамин чи гапи гап зеш сабденохи шарта дига бо усниш бибарем исниш биёрем. Не, ҳози ҳами ягон ҷош мебарем ҷое ки не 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 и кунҷковӣ нест. Ҳамин ҷое ки ҷое ки ҳоз ту гуфтести ки ҷое ки ҳоз гуфтести ки ман ҳамин дар омадам. Не не не, ман ҳози ҷое гуфтести ки барои бародари мумин мумин бародари мумин дигарге ман тара саволи оддӣ додистам ки бародари мумин зани бародари худша дашном мекунад? Дашном, дашном, албатта ки дашном намекунад. Яъне ки нигаҳ ки Муҳаммад, ту мара ки заязи қапиданӣ фуромӯш наки бародар, якум дашнома ту кардагӣ, ма кардагӣ нестам. Зан дашном кардагӣ аст? Дар кор нест бародар. Зан фалон кун гуфтагӣ? Кардӣ бародар, ту апа ҳақорат кардӣ, ту хоҳара, ту бисёр гапҳо гуфтӣ. Баъд ҳамин нигаҳ ки да Муҳаммад, Муҳаммад, гӯш куда. Не, биё биё, абаснавар мекунем, гӯш ку. Ту ма фарзанди падар боша, зана меёви ҷура, фаҳмидӣ? Фарзанди не, номус ай зан, номуси мард ай зана меёви не. Ма модаку бес, мо мардо дар хел намерава ки типа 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 бугем ки логикаи ту куҷодае ки зана ёфт мешава? Гуфта чӣ маъно дора, яъне ки яъне ки таҳаққурат кардӣ, значит ки ман бояд ҳеҷ ҳисоб накунам. Ту апаву хоҳар душном, ту апаву хоҳар дашном дорӣ. Апаву хоҳар ин номус нестай? Ту ҳам апаву хоҳар дашном мекардӣ. Ма ҷура апаву хоҳар нева, гап дар сари ӯ нестай. Вақте ки одам дар сари гизалагӣ биёяд, дар сари чиз биёяд, любой душмона мекунад. Якумаш Муҳаммад якум биё абаснавар кунем, биё. Пешай яъне ки биё абаснавар кунем. Муҳаммадҷон, гӯш ку бародар. Гап зама, гап мезанам, гап зам. Пешай моҳи шарифи Рамазон мо 10 бор тра гуфтем ки бародар, чизи бад набуд, таваккалш ба Худо, ба хотири Аллоҳ, басай. Пеш аз моҳи шарифи Рамазон ман гуфтам басай, басай. Амин чиро дар назар доштӣ басай? Ин ами масъала, ин ами видео кардан, ин ами дашном ҳақораторо аввал худат кардӣ бародар. Не, ҳами претензияи ман дар ту чӣ буд? Ман чӣ талаб доштум? Ту ай ман талаб доштӣ масъалаи ҳон ҳамун видеода ки масъала масъалада гап занӣ, на масъалаи ҳамун евреда. Ман туро ҳамро гуфтам ки ҳам масъаларо ки агар действительно чизи бад набуд, бе бе не, хеле гап намешавад. Маже ту ягон гап безеб нагуфта будум ку бародар. Бестак, бестак. Мара бировади издеваться кардӣ. Ҳозир бест, охи ин агар безеб нагуфтӣ мегӯӣ, биё аз ҳар сар накунем, агар буфуротар рист ки ай сар мекунем. Нигоҳ кун мара. Ман вақт надорум Муҳаммад, ман телефонам зарядаш мебарад. Гап зада наметавонӣ, гап зада наметавонӣ. Гӯш кун, чӣ ба гап зада наметавонӣ? Хай гап зада. Ке гӯш, хап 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 хап. Ман қайта отдельный гап мезанам. Ман қати ҳами гап задестам. Ман қати ҳами гап задестам. Ман қати ҳами гап задестам. Қати худ дар кори баъд гапи биё. Гап набур, не. Баъди гапи ҳами биё. Баъди гапи ҳами биё. Баъди гапи ҳами биё. Баъди гапи. Я дақиқа гӯш кун. Мо мусалмонем, ҳамин фитна дар сари муҳоҷирон омада. Мон гап зана. Мақсади мо ҳамин ки ҳамин темаро бикушем, тамом. Ман любой хел қати ту гап мезанам, мони гап занам, ман гап мабуд накунам. Тамом, монаш боши дар просто мусалмон шуда дар ман мусалмонро тура нишон метум, кофири лаин. Э Муҳаммад, мара гӯш кун. Э братан, мара гӯш кун. Сози саломатит хуб аст? Соз шидӣ? Мара гӯш кун, ту қати ма гап задести, хушрӯ подробно гап мезанӣ. Соз шидӣ, саломатит хуб аст? Тебе какая разница дар бораи саломатии ман? Большая разница. Значит, ма видео кардам, значит, ма гап задам, барои бародари худам переживать кардам, видео кардам. Ма тра пурсидесам, саломатит хуб аст, соза, соз шидӣ? Значит, соз дар бораи видео ту гап мезанем, ам хел? Соз боши, Худо нигаҳбонат бошад, дар амони Аллоҳ боши, ман лексия бисёр нағз намебинам бародар. Яъне ки зур намераса гап задан. Ман зур не, инҷа чӣ дар кор фитна бародар? Ман фитна намехоҳам. Фитна нест, зур намераса, гунаҳгорӣ. Муҳаммад, Муҳаммад, нигоҳ кун. Гунаҳгорӣ. Ман тура акай Муҳаммад гуфтам, нагу лангули. Ту нигоҳ кун. Акай Муҳаммад. Беста, ту мужик мегӯӣ, хита нигоҳ кун мара. Ту мужик мегӯӣ, хита хумон открыто гап задестем, нигоҳ кун. Ту раст ки тонисти гап зада. Ба номи Худо қатит гап мезанам, то саҳара тонисти гап зада биромада эфири ма чӣ ба дар ҳолати гапера ки бояд гап зан, дар уҷа ту мегӯӣ вақт надорӣ. Вақт надорӣ ё наметонӣ. Қоилша ки наметонӣ, зур намераса. Зур намераса. Нигоҳ кун бародар. Барои нигоҳ кун Муҳаммад бародар. Барое ки вақте ки ман мехоҳам гап занам, ту мегӯӣ чира, ай киҷора, чӣ хелира, ман бародар наметонам, баъд ягон гапи сахт мегӯм. Муҳаммад, гӯш ки, бародар, ман як чизе ҳаста, ки ҳамин чизда ман наметонам терпеть карда, наметонам. Ту ҳами, ту ҳами, ту як чизе ҳасти, ки нигаҳ, ту як шахсе ҳасти, ки хеле асаби одам да мезанӣ, фаҳмиди, бародар? Ман бароям қа намехоҳам, ки ту ягон гапи ганда бугум, ягон гапи пасту баланд зани, бародар. Як правила мемонем. Муҳаммад, не, майли, ман бе дашном, бе дашном, бе ҳақорат, бе дағал, бе таҳқир правила мемонем. Ҳар касе ки якум шида таъқир мекуна, ҳар касе ки якум шида таъқир мекуна, дашном мекуна, дар ҳамин баҳси мо умуман покиза куллан бой мета, тема закрыт мешавад. Не, не, Муҳаммад, э, Муҳаммад, ту зур, ту зур, тамом. Не, бе не, зур будану набудани мара шарт нест, ки ту бугӯй. Ки ту бояд зур бошӣ, ту зур, бародар. Шарт нест, ту бугӯй. Оне ки аёнай ҳоҷат ба баён нест, ту шарт нест, ки ту бугӯй. Гӯш кида, бародар Муҳаммад, гӯш кӣ. Мо як аудиторияе ҳастем, ки, бародар, аудитория ту дар ма ҳаста, аудиторияи ма дар ту ҳаста, фаҳмидӣ, бародар? Не, аудитория дар ма нест. Хай, набошад, тамом, илоҳирам набоша. Ина ин гуфт, гуфт, гап гапи ту не, ки, бародар, нигаҳ ки, ман ҳамин намехоҳам, ҳамин фитна намехоҳам, ҳамин ҷанг даво. Фитна яъне чист? Ин ҳамин фитнае, ки намиҷа ҳоз омадаи, бача, ман тура видео кардам, ман сағира дилам барои ту сӯхта, ту мара хеста буд, аҷа лангулӣ гуфтеста, ман же акай Муҳаммад гуфтестам ку, ман же эҳтиром кестам ку, бародар. Фитна яъне ки чӣ? Ма тарафи Муҳаммадҷон, нигаҳ ки, бародар, ман вақте ки дар эфир медуром, нигаҳ ки, Муҳаммад, Муҳаммад, нигаҳ ки, бародар, вақте ки ман медуром, ҳамун тай комментариятура мебинам, ало шоҳида, чӣ қадар оча дашном ҳақорат мекунанд, ман бовар ки зиқ мешавам, бародар. Ман намехоҳам қайта Кира ҳақорат мекунад? Бародар, мисол, мара ина, допустим, мара ина ҳақорат кунанд, ман зиқ мешавам. Асоси ҳами гап дар чия? Естественно, ту зиқ мешавӣ, лекин гап дар чия, ки ту причина мекунӣ, ҳақоратат мекунанд. Гӯш ки, Муҳаммад, ягон чиз намекунем. Савол: чӣ ба мара не, тура ҳақорат мекунанд? Турам ҳақорат мекунад дар ми тай комментария, ман қадр шумо ҳақорат, Муҳаммад, биё. Дар бораи ма видео ки ина, биё, як эксперимент: дар бораи ма видео ки дар комментария ту медорам, тура худ ҳақорат мекунанд. Ту бихоҳӣ видео кардан қати ман, просто сухани хуб, ягон навори хуб, ягон навори нағз, хеле ман намефурам да, бародар. Биё, хайна, як гапи дига гап мезанем. Ти не, як хеле гап задӣ, ки бача, ту созӣ. Гӯш ки, ти як хеле гап задисти, ки Бародар, салом алейкум. Э, мег и бародар гап намезана, ҷое ки ма гап задистам, ин гап мара намебара. Ино гап намезананд. Вақте ма гап задам, ё намебаранд. Вақте ки хостести, ма ҳам қадар фаҳмидам, ки ту хостести, ки темаро бикушӣ. Хайна, ти як гап бугу, ма дар инҷа медонам, ки баъд тара чӣ бугум. Шумо, яъне ки аз кадом намуд круги одаме, ё ки аз кадом намуд, чӣ гуна одам ҳисоб мешавем, ки як бародартон, яъне ки бародар мегӯен, бихези, ит ита зан дашном кунӣ, пага бо бихези гӯе, ки э, типа ҳамаш закрыто? Как такое возможно? Мисол, кира дар назар дорӣ? Ман кира дашном ҳақорат кардам? Ина, мисол, то як каса бародар мегӯй, ҳам одама зан дашном куниша, бо пага бихезиша бо ки Муҳаммад, кир ма вақте ки гуфтӣ бародар, хорошо, ман кира ҳақорат кардам? Ту намедонӣ, кира зан дашном кардӣ? Ман намедонам, бародар. Тура дашном кардам, тура дар назар дорӣ, тура дар назар дорӣ. Ман дигар каса чӣ кор дорам? Ану, бародар, ту мара хоҳар дашном кардӣ, ту мара апа дашном кардӣ. Гӯш ки, бародар, ман як гапат мегӯм: барои зан ҳақорат кардам, барои семья ҳақорат кардам, бародар, ман это бахшиш мепурсам, западлош нестай. Агар битонӣ, бибахшам, натонӣ, ҳичи, бародар. Ай ма, ай ҳамсар, ай ма, ай ҳамсари ма. Айҷо номроша биёв, зангиш бизанам, бахшиш. Ҳози дар ин ҷа открыто тамошод мекуна. Ай ма, ай ҳамсари ма. Тамом, ин хай, ӯам барои мо як хоҳар будастай. Бугӯам, хе, открыто буги, бахшиш ай ҳар. Гуфтесам ку, аз худат, аз оилаат хоҳаре барои ма, ман бахшиш мепурсам. Тамом, инаи тема закрыта. Ина мешава ку осон карда ана. Чибане, ана нигаҳ ки, Муҳаммадҷон, ту мара хоҳара дашном кардӣ, ту мара апа ҳақорат кардӣ, ту бахшиш намепурсӣ? Анаки ҷои зурш овардӣ. Анаки мо мегзарем, мерем дар оне, ки ту бахшиш пурсидӣ. Барои чӣ хотире ки ту гуфтӣ, ки ту ғазабӣ шиддӣ дашном кардӣ. Анаки мо агар ки биёем истинаша, ки чӣ тура ғазабӣ кард, ту мегӯӣ, ки Мара видео кардӣ, гуфтӣ ки ҳаромхӯрӣ карда. Биё гап ба гап занем, бе гап занем. Ман дигар қади дальшиш намехоҳам. Дидӣ? Ту шери нари, Муҳаммад. Муҳаммад, ту шери нари. Биё обосновать кунем ша, обосновать кунем ша. Ӯша мара гунаҳгор будан, ма обосновать кунем, ма бахшиш пурсам. Муҳаммад, Муҳаммадҷон, гӯш кун. Акай Муҳаммад, ту акай нигаҳ кун. Ма лично ма сағирае ҳастам, ки ма эфир дар хеле обосновата намехоҳам, ма най беранда мехоҳам обосновата. И хеле бихе Лондон биё. Эфир да не, беранда не. Миём, иншолло, худо накшамол, иншолло ба ҳамраи худо мием. Пока что нигоҳ кун мара. Пока что мо дар эфирем. Чӣ ба вақти дашном та ҳал карда тонистӣ? Чӣ ба узша намешава, э бача? Як бор мара гӯш кун, бародар. Гов кала ба кала ҷанг мекунад, гов кала ба кала. Нигаҳ кун, бародар, дар ҳолате ки валлои биллои таллои қасам, се қасами ҳонисаи тир ахсад прекрасно медонӣ, ма просто куе ма нарам, инаи дили ма тозай, фаҳмиди, шеринар, инаи дил, дили хеле, и дили ма ку дили филай, фаҳмидӣ, ма кина дар дил надорам. Муҳаммадҷон, бем бад гап зад. Ту қасам ба номи худо аз он зоте ҳасти, ки такаббирӣ. Ягон чизи дигар нести, бародар. Такаббира Аллоҳ дӯст намедорад. Гӯш ку, бародар, гӯш ку, такаббира Аллоҳ дӯст намедорад. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, ҳозир ту мегуфтӣ ки бобои лангарӣ, хоҳари ту хоҳари ма, апаи ту апаи ма, валлоҳ қасам бахшиш мепурсидӣ, ма дальше қайта бо гап мезадам. Ҳар як зани мусалмон хурдаш аз мо хоҳари мо ҳисоб мешавад, аз мо калонаш апаи мо ҳисоб мешавад. Новобаста ай тай, новобаста ай рамзияй, новобаста ай номомаҷонай, без разница, ҳамаш ҳисоб мешавад, на танҳо ай тай. Ин чизе ҳастае, ки по умолчанию аллакай. Нафаҳмиди гапа? Мегӯм ки мегӯм ки нот на танҳо только ай ту, ҳар як хоҳари мусалмон, зани мусалмон, яъне ки майдаш ба мо хоҳар мешавад, калонаш ба мо апа, и по умолчанию автоматизм, барое ки мусалмон ки шид, бародари мусалмон, бародари мусалмон, хоҳари мусалмон, хоҳари мусалмон. И фактай. Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон, ман дар ҳолате ки тура дашном накардам, ту мара дашном кардӣ, бародари азиз. Дар ҳолате ки ту дашном кардӣ, ман дашном накардам, ҳеҷ нагуфтам. Дар ин ҳолат тоз мара гӯ ки ту бароям душмонии кагид бахшиш мепурсӣ ё намепурсӣ? Дальше гап мезанем, ба дальше мерем. Ба иншолло, чӣ ту бародари ман, хата гап мезанам, ту мара условия намон. Не, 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 просто слово, бите ки дальше мерем, ба дальше-та. Не, ма телефоном мурдеста, ма чӣ хел кунам, ма телефоном мурдест. Телефони ту ним соатай мурдеста. Эфир тайми ҷавоб, ман медром, ман любое время иншолло ба ҳамраи худо медром. Телефони ту ним соатай мурдеста. Муҳаммад, ман як гапат мегӯм. Ман як гапат мегӯм, бародар. Гӯшам дорӣ? Подписчикои акай Муҳаммад, ҳамат барои ма бародарен. Хоҳарот хоҳарен, апоот апаен, модарот модарен. Гӯш кун, гӯш кун, бародар, гӯш кун. Бе ма гап, ма гап занам. Ма сағирай такаббир нестам, ма сағирай нестам, дар дилам бигирам, Муҳаммад, ма валлоҳи қасам эҳтиёҷ ба бахшиш пурсидани ту надорам. Гап дар иҷа нест, гап дар иҷа нест, гӯш кун мара. Як чиз дигара ёд бигир, як чиз дигара ёд бигир. Медонӣ ки шахсе ки худаш худша таъриф мекунад, ин эҷози, гӯш кун мара, фақат таъриф кунад. Медонӣ ки шахси худаш худша таъриф мекунад мисли чие? Таъриф надорам. Сад бор ҳақиқата ира ҳама медонам. Охи тура бигзор дигаро таъриф кунанд. Бе ман тура як чизра бугум, як чизра бугум. Шахсе ки худаш худша таъриф мекунад, шахсе ки худаш худша таъриф мекунад, мисли ҳамун шере аста, ки худаш хояи хиша мелесад. Налес хояи хита. Аки нигаҳ кун, ена таъхир кардӣ, Муҳаммадҷон. Охи ман тура факта гуфтестам. Ена дидӣ? Нигаҳ кун, бародар, чӣ хел ту дар ҳамин ҷа, дар байни ҳамин қадр инсон матра бародар гуфтестам. Гап задестем, ту як соат фақат дили ма калонай, дили ма говай, ма ихелиям. Бародар, Па полочкамон гап занем. Ту чӣ хел ина нигаҳ кун ки, бародар, ту чӣ хел дар ҳамин ҷо ҳозир гуфтеста, ки дар ҳамин қадар зан мард шиштагиа, ту мегӯӣ ту хояи хита лесидеста. Чӣ хел хай бас ки хита таъриф кунӣ ра, ту хита реклама кунӣ даромадаӣ. Бародар, ман меҳмонӣ даромадам хонаи ту, бояд гап назанӣ, бояд ман гап занам. Ман агар ту ба номи Аллоҳ қасам, ба номи, гӯш кун мара, ба номи, э, гӯш кун мара, Баъди ӯ дашноме ки ту нисбати ман кардагӣ, ба номи Аллоҳ қасам, ту хонаи ман будро, ман рӯи тура ҳавор мекунам, лангулӣ. Нигаҳ кун, ана нигаҳ кун, нигаҳ кун, Муҳаммад, дар ҳолате ки ту хоҳар дашном мекай, апа дашном мекарда, и ҳеҷ набудай. Муҳаммадҷон, ман як саволот метумам, саволи мада ҷавоб метӣ, бародар? Ман дар ҳамин хостесам гап занам, қатъӣ дар ҳамин хостесам гап занам. Тамом, нигаҳ кун, Муҳаммадҷон, қасам ба ягонагии Аллоҳ, Аллоҳ шоҳид аст, Аллоҳ аз нияти ман ва худат хабардор аст. Бигӯ, ки кӣ аввал дашному ҳақорат кард аз семья? Ман гӯша дорам, Муҳаммад. Гап мезанем, ина як бор дига мегум та, не ки ба шарте ки дальше мерем. Хоб, ман гап мезанам, бародар. Хоб, гап мезанам. Анаки нигоҳ кун, ман тара як правила ра мегум. Муҳаммадҷон, ман дар на правила ш, на правила ш, ту мара бигӯ, ки хап ки, просто гап мезанам. Ман меҳмонам дар хонаи ту, ман хаб намекунам, мефорам, гап мезанам, мефорам, чой мехӯрам. Мара хаб бурда наметонӣ, Муҳаммад. Охи, хаб кун ки гӯш, охи, ҷавобот бутум, ҷавобот бутум. Акай Муҳаммад, ту мара бигӯ, ки ту мара бигӯ, акай Муҳаммад. Ҳами гӯш ки, шамол нашида дарахт меҷунба. Охи, гӯш ка, акай Муҳаммад. Савол дар ту ки барои чӣ ту матра дашном кардам, бугӯ. Анамеча гап дар ҳами ҷай, охи, гап дар ҳами ай. Акай Муҳаммад, аз пишти як худозада, як евреи оқи падари оқи модари худозадаи лаънат кардаи Аллоҳ, неужели падар, неужели апаву хоҳари ма? Э, апа, гӯш ка, ки ма тара гуфтаистам, ки ҳо, ма мегум, ма дальше фақат дама кафолати дальше гап мезанем, мардаки слово бите. Ман гуфтаистам, гап мезан, ман гап задестам. Всё, тамошобино диден, тамошобино диден, апаву хоҳари ту гуфтаистам ку, ҳар як тамошобин, ҳар як зани мусалмон апаву хоҳари якдигари намешавад. Гӯш кун мара, гӯш кун мара, гӯш кун. Охи, бе гап занеме, бе як бор гап занам. Ман намемонам, ту мара бигӯ, ки Гапи ма давом дора, давом дора, хаб ку. Муҳаммадҷон, ту мара савол ма ҷавоб бите, ма бо қайта гап занам, бародар. Ма гап зестам, хаб ку. Ма гап зестам, хаб ку. Аввал ин мара бугӯ, ами саволи мара ҷавоб те, баъд ма гап нест, ма гӯшат мекунам, гап нест. Қасам додам, бигӯ, ки аввалин дараҷа ки семья лезть кард, ки дашном кард? Ман амира мехоҳам бишнавам, бародар. Анаки, хаб ку. Мехоҳам бифаҳмам. Анаки, хаб ку. Хаб дорӣ? Тамом, набр. Ҳар як апаву хоҳаре гуфтӣ, ки мусалмон якдигари хоҳари якдигари мешава, и қабула, қабула. Гӯш кун, и қабула. Э, бача, бе полочка ба полочка гап занам, гап ма набр, набр. Мара набр, набр. Мара логикаву погика набар, ту мара ҳамиҷа бигӯ, ки ки сар кард ҳами душмона, бародарҷон. Тамира мара бугӯ, Муҳаммадҷон, ҳамиҷа ки дашном? Қасам ба Аллоҳ, бугӯ, ки эфир намебурӯй. Э, Муҳаммад, миём ҳамиҷа, қатӣ миём, чақчақ. Не, баъди ин ҳами ҷумла мебоша, қасам ба Аллоҳ, бугӯ, намебурӯй. Э, Муҳаммад, ох, не, ма гап, ох, телефоном мебура, Муҳаммад, телефоном мебура. Ба дигар телефон медурӯй. Қасам ба Аллоҳ, бугӯ, намебурӯй. Э, Муҳаммад, ман миём, ох, я бача. Ма тра барои хоҳар апа дашном кард, гӯш кун, ма тра барои хоҳар апа дашном кардагӣ, ман ина гунаҳгор ба калак мегирам ва ба апау хоҳарта бахшиш мепурсам барои дашном кардан тира хоҳар апа гуфтан. Тамом шед. Ана, рафтем, ак, накш. Оли, бестак, бестак. Накшак, рафтем. Апау хоҳари ман ҳамиҷа тамошо дора, бахшиш бипурс. Гуфтестам, ай апау хоҳари ту барои дашном кардагӣ ма бахшиш. Тамом, шерна, ана ки нигаҳ. Ана, дальше мерем. Ана, як гап гу, баъд гап зан. Те, як гапи дига бигӯ, баъд гап занем да, як гапи дига. Хоб, нигаҳ кун да, Муҳаммадҷон, ту просто дашному ҳақорат кардӣ, ман камтар сахтам расид. Ҳо, баъд ман гуфтам, бародар, ма, бародари азиз, ту бародари маи, агар бародарам кунӣ, қабул бикунам, накунӣ, ту бародари, ту барои ман бародари и бародар мемонӣ. Худо нигаҳбонат бошад, бародарое ки дар ҳамин ҷаҳам хаслова додӣ, ки мести, ҳам хаслова додӣ, ки мести. Ман бародари тием, тамом, ман дигар. Хитон фаҳмидем, бародаро, хитон фаҳмидем, чӣ хеле одам. Ҳамиё чизеро ки фаҳмида бошанд, ту шери нара. Тура ман ба Аллоҳ қасам додум, ки ту ба Аллоҳ қасам додум, ки мести, дар канса меравед, не ки тан. Э, Муҳаммад, ман миём, бас, ту ман эфири ту миём, ту парво накун, Муҳаммад. Э, Муҳаммад, ту шери нара, тамом. Гуфтани ту шарт нест, оне ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Бародар, ма главный будани ма, главный чизе ки ман мехоҳам, дар дили ту кина набошад. Всё, дига ма ягон чиз дар кор нест, фаҳмиди, бародар? Ма кинета чӣ кор дорам? Ма факт қатъи кор мекунам. Вот именно, ма да факти ту дар кор нест. Ма главный анаму дили транам сияёша гирифтам. Удалить кардам, барои ма басай, бародар. Ту барои ма бародарӣ, ки бародар мемонӣ. Худоҳофиз. Пас чӣ ба бародар, чӣ ба бародар та туҳмат мекунӣ тогда? Бародар, нигаҳ кун. Пули бани одам хато, любой одам хато мекуна, любой одам хато мекуна. Хатогиша не ки ба кала бояд бигира мусалмон. Не ки мусалмон бояд ба кала бигира. Муҳаммадҷон, нигаҳ кун. Муҳаммадҷон, нигаҳ кун. Хатоиёро ба кала гирифтему, дашноморо ба кала гирифтем, бахшиш пурсидему. Нигоҳ кун, таам бахшиш пурсидӣ. Чӣ ба туҳмата ба кала намегирӣ? Хатоӣ боша агар. Ҳозир худ гуфтӣ, кули бани одам хатоӣ мекунад. Яъне ки ту худ медонӣ, ки хатоӣ буд. Чӣ ба калаш намегирӣ? Не, Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон, нигаҳ кун. Может, ма дигар хел гап задагӣ, может, худат неправильно фаҳмидагӣ, может, ман неправильно фаҳмидагиам. Бародар, Муҳаммадҷон. Яъне ки ҳамин дилат, яъне ки дилат мега, ки хатоӣ кардагӣ. Дилат мега, правильно? Дилат мега, ки хатоӣ кардагӣ. Дили ма медонӣ чӣ мехоҳад? Ха, ба кала бигӣ, амрохи. Ба кала бигӣ. Дили ма медонӣ чӣ мехоҳад, Муҳаммад? Дили ма медонӣ чӣ мехоҳад? Дили ман мехоҳад, ки як бародари ман аз ман хафа набошад. Тамом, ин қадар чиз, бародари азиз. Анам бародари та хафа намешавад дар ҳолате ки та агарам ба кала бигирӣ хатои карданта туҳмата нисбати ман. Э, шери наре дига, ман ту мара бахшидӣ, ман тура бахшидим. Охи, мирғӣ то ин дай мирғен. Як бор дига бо мегум тон, ки мирғен, мирғен. Қатъи Эсем Шарипов гап задан шумо да ғайрат намерасад. Э, бача, ту нагум мирғ, охи, ту чӣ таъқир мекунӣ? Хуш омадӣ. Анаки нагриз, нагриз, нагриз. Э, Муҳаммад, гӯш кида. Нагриз. Э, Муҳаммад, ба номи Алло, ман дар сари ҷойнамо дақта дуо кардагим, ту бемори, ту мара барои чӣ мирғ мегӯӣ, бародар? Беморӣ, ту мара, ту да беморӣ ягон проблема дорӣ? Не, ман дуо кардам дар ҳаққи ту, чӣ ба зиқ мешавам? Ту бародари ман. Минат мекунӣ, минат мекунӣ. Чӣ ба мара мирғ мегӯӣ? Чӣ ба мара мирғ мегӯӣ? Як бор гуфтӣ, ки худо таблес, боз гуфтеса мирғ, барои чӣ мегӯӣ, бародар? Дуо кардан, дуо кардан. Не, ман гуфтам, ки дар дар чат агар бошӣ, дар чат набудӣ. Договор дар буд, ки дар чат будан таъхир намекунем. Ай чат биромадӣ ту. Гӯш кун. Ту гап задӣ, ки гап задӣ, ки мехоҳӣ, ки як бародари ту аз ту хафа набоша, ва гап задӣ, ки кулли одам хатогӣ мекунад. Яъне ки ту худ яқин медонӣ, ки ту худ яқин медонӣ, ки ту худ яқин медонӣ, ки хатоӣ кардагӣ будӣ нисбати туҳмати кардагӣ худат. Тира медонӣ, медонӣ, чӣ ба ба кала намегирӣ? Нигаҳ кида, ки Муҳаммад, нигаҳ ки, бародар, нигаҳ кида, бародар. Мақсад, вақте ки видеое ки ма, вақте ки ман видеое ки карда будимаш, ту видеора гирифтӣ, ту видеора гирифтӣ, монди дар каналат. Яъне ки дар уҷа Усмон дашном мекунад, тамира худат нағз медонӣ, бародар. Ту дар уҷа дашном мекунад, фаҳмидӣ, бародар? Ман ба наву хотир қаҳролу гирифтам, ӯ видеора видео кардам. Мақсад, ӯ бародарам кам дар уҷа, мақсад, мара бисёр издеваться кардӣ. Ту метавонист, ки мара, бародар, ё ки ягон эфира даъват кунӣ, хеле, мақсад, бе ягон шӯришу, бе ягон ҷанг даъвову, бе ягон исусан ту мара даъват кунӣ, бигӯӣ, ки биё, мақсад, мисли мардонавор гап занем, бародар, бобои лангарӣ. Дар ҳолате ки ман дар ҳамуҷа гуфтем, ки бародар, мо тура ҳурматат мекунем, эҳтиромат мекунем, ма тура любой видеота тамошо мекунам, тамошо мекардам и пеш. Яъне ки ягон ҷои, ягон ҷои чиш пастира ишон намета, бародар. Просто гапҳое ки дар видео гуфтӣ, такрор гуфтиш. Яъне ки аз савол дар иҷа буд, ки ту қабул дорӣ, ки дар ҳамонҷа нисбати ма гапи гуфтагӣ ту туҳмат ҳисоб мешавад, барое ки асос. Ман тура гуфтесам, Муҳаммад, ман тура гуфтесам ку, вақте ки Усмон дашнома ҳақорат мекунад, ту ҳамура, мақсад, вай мекунӣ, мегӯӣ, ки ана и правильно мега. Дар ҳамонҷа мара сахтам расидагия. Ман мисол тура бромам видео кардам, нигаҳ карда, бромам видео кардам, гап задам, но ман тура таъхир накардам, охи, бародар. Ту мара бисёр гап дар иҷа қабул дорӣ. Нигоҳ кун, ки аз ҳамин қадар шӯришу ҳамин қадар корҳои мо, ки ба ҳамин дараҷа омада расидагия, ба як чизе мара нигоҳ ки, як бор мара нигоҳ кун, аз як чиз сар шидагиай. Ман тура фақат як гап гуфтам, гуфтум бихе, гуфтум бихе. Даже дар аввал ман тура просто лангарӣ гуфтагим, гуфтум лангарӣ бихе, гуфтум бихе, гӯш кун мара, гуфтум бихе, гуфтум бихе мара, гуфтум тасдиқ кун, гуфтум ё тасдиқ кун, ё ки рад кун. Э, Муҳаммад, э, Муҳаммад, э, Муҳаммад. Ҳамин асос дора, ҳамин асос дора. Оли гӯш кун, оли гӯш кун мара. Ту худ навай беморӣ хеса, як саломатира сӯз, ки буам турнуда. Гап ҷои дар кориш омадага беста, куҷо меравӣ? Ман намефурам, ба худо. Ами, э, Муҳаммад, чи ами каҷ мерай, ис мерай, ус миёд, тоба кам, худо. Барои он хотире ки ҳама ҳами ғавғо аз ҳами сар шид, аз ҳами сар шид. Стоит неста ман барои хеле корои мелочи разбор кунам. Тогда мы не закончили, тогда мы не закончили. Хай, тамом накарда, бародар, чӣ кор мекунӣ, кардам ки худо нигаҳбон. Тогда мо тамом накардем, рафтем. Не, майли, чӣ кор мекунӣ, кардам ки, бародар, ма яже ягон чиз накардам ку. Рафтем. Акай Муҳаммад, мумкин суол кунам ида? Лангари суол ки мумкин да? Не, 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 не. Тамом. Дидем, як секунд, як ҷамъбасти ҳамҷа гап занем. Яъне ки дидем, бародаро, чӣ хеле ки худаш мега, ки такаббур нестай ё ин ки намехоҳад каси дигарро хафа кардан ё ки ягон чи дига, ягон чи дига. Ман хостум дар ҳамин ҷа гап занам, барои чӣ хотире ки основае ки ҳамаи ҳамин корро гуфтум, ай чи саршудагӣ, ҳаминро бифаҳмонум. Чӣ дашном кардани ма, чӣ дашном кардани и, чӣ дигар, дигар, дигар корҳо, ҳамаш аз сари оне сар шида буд, ки беасос мара ин одамо туҳмат карданд, туҳмат кардан, ки ба ҷони ман хатар меовард. Яъне ки не просто туҳмат, ино гуфтанд, ки пушти яҳуда гирифтагие, ки яҳуд хоинай ва ин пушти хоина ки мегира, хоинай, ки тарафи одамо ё мара гап заданд, ки дар Тоҷикистон мамнӯъай. Ино туҳмате карданд ама, ки хатар ба ҷони ма дошт, хатар ба озодии ма дошт. И просто гап набуд, гапи ҳавоӣ набуд. Ва ман аз ҳамин ҳамин қадар талаб кардам, гуфтум: гӯш кунен, ҳамин гаптон асос надорад. Агар ки асос дошта боша, бироен мара асосша бигӯен. Агар ки асос надошта боша, бироен иқрор шавен, ки асос надошт, ба кала бигирен, ки асос надошт, ҳамин гап туҳмат, дигар ҳеҷ чиз набуд. Лекин ино рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз ҳамин кора калон, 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 калон карда рафтан гирифтанд. А оне ки ҳозе ки гуфтаест, яку дашном кардан, мегӯяд, ки ман ғазабӣ шидам. Зан дашном кардагия и одам ба хотири оне ки дар канали ман биромадан, барои кӯмак, барои ниёз, ниёзмандо биромада, дар ҳамон ҷо гуфтанд, ки мо ҳамин муроҷиат кардем, моро кӯмак накард. Ҳамун одаме ки биромад, гуфт, ки моро, мо кӯмак, мо муроҷиат кардем, гуфта, кӯмак накард, 6 моҳ зад кардем, чун чанқа хай шумо даги биден. Дар ҷавоби ҳамун ҳамин одам биромада, зан дашном кардагиай, барои ягон гапи дига не. Анак ман ира барои чӣ гуфтум, ки ҳар як кор бояд сабаб доштан дар корай? Ман бояд ира мегзаштам, он ҷойша меовардам, ки апа хоҳар ҳақорат кардагиро мега, мега, ки та аввал ҳақорат кардӣ, ба ман ҳақорат кардам. Рӯша сиём мекунад, дурӯғ мега. Апаву хоҳар ҳақорат кардагӣ сабаби ӯ дига чиз буду, зан ҳақорат кардагӣ сабаби дига чиз буд. И ҳамаро ҷоша тағйир додеста, намехоҳад мона. Хоб, мо ҳақоратҳоро закрыть мекунем, бахшиш пурсидагиша ман қабул мекунам, ҳақоратҳо дар ҷа маҳкам мешавад. Лекин основной темае, ки тамоми ҳамин ғавғо, шӯриш аз ҳамун ҷои сарш дигае, ки ино туҳмат, именно туҳмате кардагиянд, ки ҳаматарафа, ҳамаҷониба зарар дошт. Ва агар ман намебудум, ба ҷои ман дига одам мебуд, ман намедонистам ки, ман намедонам, ки ҳоло нисбати ӯ чӣ корҳо мешид. Барое ки шумо медонед, ки ба кори мара туҳмат кардан ино ки мамнӯъай, ин кори шӯхию бозӣ нест. Ва барои ҳамун ёдам гирехт, озӣ дальше ҷавоб да наметонист. Ва як чиз дига шуда, нигоҳ кунед, ки чӣ хел ё нокасан гап мезана. Худаш мегӯяд, ки мара просто ҳамҷа Усмон ки дашном кард, мега, ҳамунҷа ман ғазабӣ шудам. Яъне ки худаш медонад, ки гапаш туҳматай, но мега ба такаббур нестай, не ки ғайратш намераса, ки ба кала бигира. Барои он хотире ки агар ки ҳозир ба кала бигира, ки действительно ҳамун корро туҳмат кард, тамоми ҳамин корро аз аввал то ҳамин рӯза покиза худаш нол мешавад, куни мирғ мешавад, полностью нол мешавад. Ира медона. Барои он хотире ки тамоми ҳамин ғавғо аз ҳамун видео саршудагиай. Агар ки имрӯз ӯ ин видеоро ба кала бигира, ҳамара ҷазир мекунад ва девол дар болои худаш чапа мешавад. Ира медона. Инами хеле мирғай лангули, ту мирғӣ, мы ещё с тобой не закончили. Дальше бо мекашем то. Агар ки мегуфтак, ба калам мегирифт, даҳшати эсем баъд сар мешидам. Мо оз буд накардем. Иш як тарафе, иш як тараф, иш як тараф, уш усубеста. Баъди ин туҳматҳое кардан, ҳамҷинсгарӣ туҳматҳое кардан, ман даже номша гирифта намехоҳам, ки ягон одаме, ки ягон кӯдак ягон кор бор мекунад. Ба ёд дорӣ, Заро? А бача ё ҳамаи ози ҳамаи списка дора. Ҳар як раҳи рафтагишон туҳмат кардагиянд, чапау рост аз даршон чизе омадагия гуфтагиянд. Инора ки ҷавоб мега? Ки инора ҷавоб мега? Инол инол буд, инол буд, инол буд. Хел худ шаширин кина ки нашид. Ёсин Алиев, Ёсин Алиев, бубуро, бубуро, бубуро Телеграм, Телеграм да гап зан, Ёсин Алиев. Бубуро Телеграм, Телеграм да гап зан. Акми киро хам лангулиро мегум натури паняткаш систи бада. Систи бад не, вай хиёл мекуна ки ҷиқида метавона ки наметавона. Дар рӯи гӯш мехӯ ба гардан намегирам. Ай ай бинем ки чанд қадари ҳамун чӣ буд, гуфтеста буд ки ман мебуром, мебуром, заряд надорум, ита надорум, ута надорум, ҳеҷ ҷе нест ки зарядш бимур, истод, истод, вақт ҳамун мебуром, маънош яе ки вақти чӣ шид ба мебуром да. Ҳавай даву Нивигр нашид. Ҷомахона ки буда. Вақти Даву нивигр зарядник нашид. нест, он разетка нест уҷода. Бале, нивигр нашид ба мебуроя. Даву зарядник набуд, ё ки заряд набуд, нест, он заряд чи нест? Лангули худ шок да буд ку. Биромадай шок да буд ку ҷимидест буд ку. Лак қизиқ шида, гарм ношида, тамом шида. Охи мебуроям, ма барои чӣ савол додум чандин бор ва қасам додум ки ба Аллоҳ қасам бих ки намебурой. Гуфтум ҳамин гапа? Бояд саросима намешиди, хитам хай камта саросима шиди. Не, ма дута худаш додум. Якумш ки барои претензия монда ки апаву хоҳар, хоб апаву хоҳар бахшиш, без так дальше гап занем. Ба Аллоҳ қасам додум, без так чтоб дальше гап занем. Не, мебуроям, меравам. Вай надоран охи ғайрат, надоран. Аллоҳ қасам доданда бояд ки қасам мехӯрд, баъд дальше бахшиш ҳам мепурсиди, рафтан мегирсиди гап. Бахшиш Ҳамин ҷои асосӣ шуда гирехтаг охи. Мо даими дорун як ҷои тамошо карда видео даим додер. Ба кадом лички ким ки дига дуромадагия гӯш кардааста, вале мега ки бля гаждага мара ақурат кардааст. Гап нест, саломат бошен. Се ҳарфҳоро салом бигин. Салом шумо дам аз бачаҳои се ҳарфҳо. Се ҳарфҳои мо се ҳарфҳои мужиканранги айваё нестанд. Ҳамин се ҳарф ахир маъниш чи Се ҳарфа одамои гапзан. Фаҳмиди, одамои гапзане ки бировардан пушти экран ҳамаро ҳал мекунад гуфта, бо охирон овардан шинондан шаку гуфтан инамияй ку, ай пушти караш телакада телакада инамияй гуфтан пулои кира хӯрдагиай, мо нестем гуфтан. Аки Муҳаммад як чира гап занум. Ҳамин рӯзе ки якум кружоке карда буди яка, ҳамун рӯз ман хай намедонистам охи. Я я ҳамин мухлиса кати гап мезанем, ватсапда занг зада ан ҳамин гира кардеса. Ҳа. Бо дуро Телеграм аки Муҳаммада бин. Ваҳ, и дур омадум ба худо. Ҳафт кас смайлики ханда монда, ай ҳамину ки пошон сар кардум, усу ай ҳей ҳафт ёла усушон задум биромадум. Вай ҳаму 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 ҳафт каса ҳами ҳаму дуруни ҳаму круги ҳами ҳеч ка неста дига. Ё ҳами лангули худаш ба забони худаш баромада гуфтагӣ буд ки ҳами Эсим Шарипов як одам 70% мардуми тоҷика гуфтагӣ буд против ма кардаги. Агар чорта ранги Эсим Шарипов бошад чӣ гап мешавад? И худаш медона, и медона охи халқи э бача и шӯхӣ нест, мардуми мо хеле тафаккурш пешрафта, хеле чи мефаҳманд. И чизи открытие охи, чизи открытие дидест дар пеш чашмат. Иш майле ҳами эфир ози ҳами одам тамошо дора, ҳама дидест дар пеш чашмтон ки ҳами одам чӣ кор кард. Наметавона вақти гап зада наметавона, мега ки заряд телефону мембра, бо камтар ходуш метам, шташ метам, что беста бо места, бо камтар мебина ки бо бой додани мешава, бо заряд телефону мембра мега. Мекша телефона, мирғиш мегум, мирғиш мегум, заводиш мекунам, медроя. И чи одамгаҷаи? Дили, дили, дили. Исмаилов рӯз патя саломатта пурсем ака. Шукри худо брат. Дилаш дили филм да. Кина гап занем ки ман намегум дар телефоном мембрава не ки буд мешава. Газа газа брат. Саломатӣ чӣ хел ака Муҳаммад? Шукрона Аллоҳ бародар, ай шумо пурсем. Алҳамдулиллоҳ. Гангстер, где ты? Сайлача гапш надорам. Да пастию баландӣ қайтон буд ака, миннатдори хидмат мерасонумаш, инем қа гап доштам ака. Вай боши брат, вай шер нарай. Зурай. Вай гарини хизмат кардаги. Вай ай ҷои ӯ ба ҷои мара як чанд соат ба поезд раҳ омодаги. Вай намебуд ака, ними мардум талха кап мешид. Зурай. Боши, брат. Ака адресио телефон дем, адресио Тоҷикистон кофтесиде. Чӣ гап боша? Як гап гуфтанем, бачаҳо ҳам яке розӣ мешаванд охи гапи мада. Мақсад ҳам проблемаи худат вале ба 1000 2000 доллар соз намешава, мақсад ҳалшаванда нест. Айна як бор вазъията мардум дид. Намешава амира ҳам бачаҳо як сборча кунем. Иҷа як гапае ки, иҷа як гапае ки мақсад якумаш ки ман бовар надорам ки бутонем якум. Дуюмаш ки як кор ада мекуниша, мисол тонисти натонисти всё равно ҳами ярлик мемонада. Баъд инам хеле мирғи чирғи як як мебуроянд ку, баъд мехезанд мегӯянд ки эй талбандагарӣ кардан, эй талбидан, эй ухе кардан, ихе кардан, дига як умр ҳамира дига ус намекунанд. Чӣ хеле ки ман ҳамиёро дар аввали ҳами разбормон гуфтум ки ҳами шумо мехезен, мебуроен, мегӯянд ки xbet реклама мекунад, дига беғарз ҳами гуфтум дига гап намеёвен. Ҳами гапа гуфтан ку. Ҳами қадари давоме ки разбор мекунем фақат ҳами xbet реклама, xbet реклама, xbet, xbet, ҳеҷ чи дига надорам биган. Мисол агар ҳозир ҳами кор шава, ҳамиё мехезанд, ҳами гапа мегӯянд. Ҳама ҳами қадишон ягон разбор шава, ягон гапи дига, гапе ки дар иҷа дахолат надорам, мехезанд, ҳами гапа мегӯянд. Ман гапта согласен ака, барои чӣ? Барои ки ҳама чуҷа мара ман фаҳмонда будумш аввал пеш авие ки мақсад гапҳомо сахт гирифт, фаҳмонда будумш ки па ман гуфтум одами солим нест. Ман як бор дузах дарома биромаги, ман полни баданам як бор сӯхтагӣ, ман дига одамозир медонист. Бо баъде ки дар эфир гап задем, разбор рафтем, бо такрор кард ҳамон гапи пешинаша, бо такрор кард. Ин натури даҷолиро нишон медиҳад. Натури рост мегӯяд, ҳеҷ ҷиҳатшам ки медонад чизеро бо такрор мекунад. Ҳозир ҳамин ҷабр омад, барои чӣ гап зада? Мега ки ман тура гапҳои хуб гуфтум дар видеом, ту ай чӣ норозӣ? Охи ту чӣ ба сурати гроб мондаӣ? Сурати гроб дар куҷо? Сурати гроб дар куҷо буд? Сурати гроби ке вай? Мегам бо акай Муҳаммад ки типа кадом подписчики худаш мегарои каге, мара ки ина бине чӣ гап шудааст. Ихшон дар дурами группан. Ҳамин лангули бумбара ма дар рӯз ҷанозаш намерам вақту. Тобутш бесоӣ мемонад. Слишком наглый, слишком ай худшон боваришон чӣ бада нигоҳ ки мега ки ма хонаи фикр ки ма хонаи ту омадам, ма меҳмони тем, хонаи ма бра, ба Аллоҳ қасам, та ма ай пеши ма бро, ба Аллоҳ қасам мегӯм, рӯ таҳаввур мекунам ту. Ма фаромӯш накун. Ма дар дилем кина намегирам, ма и кина нестай. И ҳақ тай. Ту открыто хеста гуфтагӣ як бор не, чандин бор пайдарҳам ту номус дашном кардагӣ. Бо дар прямой эфир. Ту хиёл мекунӣ просто так меиста? Не, лангули, и намеиста просто так. Ба хотири аки Муҳаммад варенӣ мезанем нашо. Хоб будум, зан зад, ҳамон одам мегуфтум ку ака гира кардум, зан зад, баъд дав ки аки Муҳаммад хеле баромада прямой эфир. Она шо бар телеграм медорам, чиликум кор накард, бовар мекунӣ, намедонӣ телеграм. Ай ҳада. Чӣ ба Рамзия наёмад? Ай мерина. Рамзия дамҷа навистагӣ буданд ки чира Дауд тай сурати ма файзи парваштагӣ навистагӣ ки душмано хирсанитон админид мешава. Рамзия монда меяд ки гуфтаям ҷа ки душмано хирсан мешаванд. Ма Аллоҳ ай дили ма дарак дорам, ма хирсан нашидам. Охи номи тура нагирифтиянд. Ту чӣ ба ту ба худ кашидӣ? Яъне ки ту тасдиқ мекунӣ ки ту душманӣ. Лавушкай немхели худаш дар лавушкаи худаш меғалта, немхели ба даҳани худаш худаш душман буданаш тасдиқ кардааст. Эй тоба кардам худо. Маъни гапа ба худо намефаҳмам Рамзия. Агар мара дар назар дошта бошӣ, мегӯям ма ба худо мега душман ту, эй чӣ хегу? Ма короче хурсанд нашидам гашам. Одами неправ ҳамин хеле фақат далил факт далил намефураш. Бале, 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 вот а ҳамин бародаре ки а навистагӣ комментарияда беҳтарин одаме ки неправ ай факт намефураш. Ин ҳозир ҳам ҷабур омад лангулӣ гуфт ки ман фактро ма чикор мекунам? Яъне ки намефура. Факт Факта, яъне ки факт ҳақай, истинай. Факта ма чӣ кор мекунам? Одаме ай факт рӯ мегардона, ай истина рӯ мегардона, ай ҳақ рӯ мегардона. Ҳақ шумо медонед ки чи ҳақ? Истина чия? Ма да логика нақл накун мега ку. Одаме ки ай ҳақ рӯ мегардона, вай тоза мусалмон нест. Чӣ хел ай ҳақ рӯ мегардоне ки Аллоҳ дар роҳи ҳақ, роҳи ҳақ одаморо чӣ мекунад? Чӣ хел ай ҳақ рӯ мегардонӣ? Садои ғариб. Биё амиришои ман як зиёрат кун ба худо. Просрочка кофти здоров будӣ? Ой, хона дай бадака. Бале. Беҳтарин, иншоалло ки хеле тогда пешравӣ шидааст. Бале. Ҳамеша мо то ҳақтон дуо мекунем, акай Муҳаммад, зиқ нашен. Агар 200 ҳазор дар гуфти гапҳо дар дуруни ютуб бошад, мо хай 200 ҳазорша кордор нестем, ҳамин 2 ҳазоре ки дар иҷа отдел най бо ё дигаам. Бале, бале, ютуб ҳастанд, телеграм иҷа чӣ хел одамое ки ами ҳамаи чӣ бохабар мешаванд, ҳама дар телеграм ай сразу. Оли ака иҷа яда чизай ман намегум, акай Муҳаммад, и бояд ҳами хебеста гуфти гапҳо, баъд мефаҳми худат. Короче, темаро ой накунем, бачо. Не, ой накуниш. Баъд худаш кайф кунад. Пеко ҳама ҳаст, асос наличка, не, наличка и бояд и тема бачо темаро вообще ой накунем, вообще та ой накунем темаро. Ма гуфтам не, ма гуфтам мумкин наша пайдо нашава ягон касе ки маро удивит кунад, шумо удивит мекунед ахир. Мо дер кардагем. Не, иншоалло. Бачо темаро кардагем. Гуфти гапҳо удивит удивит ча намедонам, акай Муҳаммад, хай гуфти гапҳо чизе ки ай дасти бачаҳо омада, ну хай мебини баъди шумо. Тамом, садои ғариб даҳанта вообще ҳуй накун, вообще гап назатун. Хай чи секрет боша, секрет аяму всё равно администрация ма масъалаи секрет азурон. Не, и факт админои худ тая ками админо бояд любойш даҳан садои ғариб братан слово по-мужски, акай Муҳаммад. Ба худо намегум, ман як чиз мегум. Ҳамин бачаҳое ки ҳамон темада ҳастем ку ҳаматонам хеле ду савар дорем, сара дар замин бишкен, доғ кунем, ки ҳамин киви хоб нахезанд, надрояд. Як секунд бачаҳои телеграм, як минут, ма як каса дар комментарий ҷавоб тум. Таҷмеҳа нависонда ки Муҳаммад тира худованд и касала дод, лек накушта кад, барои ҳамин шукр, бо ҳамдигаритон рафтори хуб кунед. Гӯш кунед, бародари, хоҳари, апаи, модаре ки гӯш кун. Барои ма, ман намедонам ки барои ҳар яки шумо чӣ хеле ҳастай, барои ма и дунё ва ӯ дунё ҳардушам дар ихтиёри худовандай ва ҷони ма ҳам дар ихтиёри худовандай. Факти оне ки ман таваллуд шидам, шаҳодат аз он медод ки ман як рӯз на як рӯз мемирам. Барои ма фарқият надорад ки ман дар кадоми ҳамин измерениё ҳастам, дар и дунё ё ин ки дар ӯ дунё, ман ба ҳардуш розиям. Барои ман умуман ягон ташчӣ надорад. Фақат ҳамин қадареш ки ман ки мурдум, шумо дар видео карда наметавонам, мумкин шумо камтар ёд кунед, баъдан бо ягон блоги дига пайдо шавад, бо вай хавомахташинам хе рафтаам бигирем, ман уже фаромӯшам. Но барои ман ягон чӣ надорад. Ато что ки ба хотири и ҳамдигаритонро бахшен чӣ чӣ ҷавоб бояд биган. Ман ай рӯи қонуни ислом ҳаракат Ина чек пеко ҳама ҳаст, не ки ҷавоб асос биган. наличка, Туҳмати не, кардагиан наличка ки то додагиаша. ҳол и метавонад Муҳаммад ки брату важу. мара зери ягон рӯйхати сиёҳ қарор битя дар боло. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки бо гуфтестам тон, агар касе ки дар таи танка хоб бошанд, ино мара туҳмат ба оне кардагиянд ки дар Тоҷикистон мамнӯъ. Ма бояд амира пурсум, открыт обратно ша бигирам. Вақте ки ён рад кардан, вақте ё рад кардан, мебинанд, а значит, кира туҳмат карда будиян. Вақти то рад накунанд, мумкин не ки дар иҷа расследование рафтиста боша, мумкин не ки дар иҷа тафтишот рафтиста боша, мумкин не ки дар иҷа кофтуков боша, мумкин не ки дахуяи больше проблемое боша, ки шумо надонед. Имрӯз дар сари ман аз хотири ина ҳамин туҳмат чӣ ба шумо ёша фикр намекунед? Фикр накунед, ки ягон чи просто такай. Ма претензия надорам дигар дар дашном карданаш, ки бахшиш пурсид, окей, рафт. Но нуқтае да ки омадем, ки гап назад буромад, и ҳамун нуқтае буд, ки туҳмат кардан ба хоино. Хоин гуфтӣ, пушти хоина мегирӣ, значит, ти хоина. Биро, ҳамира тасдиқ кун, доказать кун. Агар ки дар иҷа мебуромад, дар ира то охира меистудак, маълум меш, ки кияй хоин вообще ва худ хоин, яъне ки кияй, яъне ки и гӯспанд ҳоло маънои калимаи хоин яъне чия намедонам. Не можешь помочь? Сейчас магазин выгрузить, нужно холодильник поднять здесь вот, в этом доме. Разговариваю, честно, прямой эфир сейчас. Я сейчас Ма прямой эфир. чуҷаро доказать? Прямой эфир Маро сейчас. хуй бора. А, извини. Ничего, брат. Охи, ма Нафига. иҷа як гапае ки, иҷа як гапае ки ин нуқта гарини мушкилае. Барои чӣ хотир намехоҳанд ё до конца бираванд? Барои он хотире ки ё хостанд, ки хиёл карданд, ки ин намуд туҳмат мекунанд, мо хаб мекунем, чтобы ки дига дальше туҳмат накунам гуфта. Мақсад чи хеле опасный ку, темаи опасный. А вақте ки то охира бирай, доказать куниша, ки ҳама одам туҳмат кардагиай, вай худаш да гап мераса: дар асоси чӣ ту одаморо хеси гапа гуфтӣ? Уже гап мешава. Лекин хай, то что ки то что темара закрыть накард, темара закрыть накард. Ма гуфтум, ки мы ещё не закончили, значит, ки короче, ма папкара мекушум. Ва и бародаре, ки оли ма ҷавоб додум дар иҷа, ки худованд накушта, во бароям хотир накушта, ки иҷа ма папка дорум, корта ба собут бирасон, гуфт. Савол беответ монда. О, кор ҷо нотамом мондаги. Доказать пурсистен ва ё дина барои як савол ма видеочашон куштан, ба худо. Ма як сол видеочат барои 20 нафар видеочашон куштан. Як савол як дод, не ки ҳам логически бад қапид. Одатан одами бегуноҳ то охира бояд ба факту далел беста ҷавоб га. Бале, бародар, бале. Не ки дидем, чӣ хел мегиризанд. Маро шунидестем? На, ино. О, овоз яка Шабоз омада як гӯши ма. Не, интереси идов дастбардорак набуда, микрофон буд, ҳайрон шидум. Овозе разрешить кардагиам. Покиза разрешить кардагиам. По умолчанию мондагиам така Шабоз. Сози хуби, саломатиё, тенҷай. Ака, боло экран бура борбор кардем, ака, шав. Шав. Телефон дар торикӣ, братан, кор мекунӣ, мара сир мекунад, ай хона светаги. Ака Шабоз, ами торикиё да мегарди, чӣ дар дорӣ? Ма аввал андеграунд будам, братан. Понятно. Короче, чӣ саломатиё, чӣ хелай, брат? Шукрона Алло, брат. Хеле хуби, тинҷи. Соз, соз. Як каме кори худованд ки я баъзе одамо як хирсан шидану, я баъзе одамо бо гашта бо зиқ шидан, хеле хеле, брат. Ҳаёт ҳамитари. Ҳаёт ҳамияй. Мешава, брат. Худо соз боши, брат, саломат соз боша. Дидум, ки чақчақу тақати мардум буд, кади бегуфтум, ки гап занам қатӣ. Манам дар эфир будам, короче, раз смс мея, бача мега: «Исм Шариф мурдай, те эфир кардеси». Фаҳмиди, блядь? Во-первых, хай, мурд гуфти гапо, ҷони ӯ дасти худованд, ман чӣ кунам, эфир накунам, эфир мурда чиқ намета. О, диги мушки хеле худам ҳайрон шидам, да, блядь, чӣ гап боша гуфтам. Сразу тра навистум, ҷавоб надодӣ, бо как всегда дар бало мондагӣ, якам заробай ку. Бача, чӣ гап? Гуфт, не, акам ақа чӣ гап загум, гуфтум, лангари ам хеле видео кадай. Ки короче, не, дурӯғай. Хай, гуфтум, бигзор дурӯғ боша. Ҳозир ҳам ҷавоб обур омада, мегам, ман тра гапҳои хуб гуфтам, ту бо чӣ норозӣ? Ҳамаро тафкаф кардам. Ма тамошо кардам, брат. Ака Шаҳбоз. О, зароб. Ами 10 600 нафаре ки дар телеграм аку. Хоб. Оқа ҳами қавам бовар намекард ҳамун темаи мурдан охи. Дига не ки ба худо эсем ку админои ту ганда сист бидиян. Чӣ ба? Акай Шаҳбод, илтимос, темаро ина ки. Не, ман медонам, ман ҷои темаҳои кили нест, просто мегӯм шумо сист бидаем, братан. Не, ба худо, ман гуфтам акай Шаҳбоз, ну аки ин мардак, ин мардак авқота ман вақте набудам, ягон каса ҳуй дода, на? Мегӯм вақте ки ин мардак авқота хурд сер кард, баъд шумо чира мегӯед дӯсто табушӯ ака? Подсказка накун ки мефаҳмам, аки Муҳаммад. Ҳазор бор шамон. Худо мефаҳмам. Шумо ака итон мефаҳмед. Бор шукр на Алло эсем Шарипо. Хеле гиря кардам. Эй, гиря накунед шумо, эй бача, чӣ кор мекунед? Хеле накунед. Ман ҳаму телеграм да касе будагӣ, ман шуморо мегум ку ҳам телеграм да боша, ям мурдаи зиндаи тезтар хабар меёбен, ҳами кор реал не. Будорен ҳам телеграм да баъди ҳами ҳодиса шида, вақте ки скори омад, уже ман ба худ будам да файзик сурат гирифтагӣ парфтагӣ буд. Яъне ки ҳамун рӯз маълум буд, ҳамун рӯз ба фикрам. Намедонам, бегаш буд ё ки ҳамрӯз буд, чӣ Ина чек пеко ҳама ҳаст, лекин афсӯс наличка не наличка додагиаша. Акабдан тода шукри ташаккури барои садои Ҳамун голосо як кас навишта ки э ӯ ахир да гуфт ки подписчикои ман шумо ҳеҷ ҷо нарен, ма маънош ки оли ман бо бармегардам шӯхӣ кесай. Дига сарм вайрон шид, мегӯм пату маънои гапа намефаҳмӣ ки мега ҳам марда ки шумо нарен, охи нар нар гуфтеса, шумо ҳеҷ ҷо нарен намега. Гуфтум подписчикои ман ҳаматон нарен гуфтум. Эй, рӯз бояд дигаш мега ки почош нест, поша буридиян мега. Ваҳ бача. Гӯм дар болои Мерседес линги эсем Шариф нест, на? Бояд ҷуръат доштем. Як бародар буд, ҳам падараш пул надошт, бечораро доян. Гул дар болои Мерседес линги та Ёқуб нест. Пош гуфт дая дуза. Сурата охи мега почош натофтест, поша буридиян мега тоба қилин гуфти узбеко. Вай чӣ мондагӣ буд ине хеле клипс аяку клипс да чӣ мемонанд? Админо, админо. Боло чӣ пушонда? Максимали бародаро ку 4 соати дига вақт дорен. Агар каден хай ма қоил накаден, биё мегӯм шумо бешай палангора нон шавед. Ҳозира, ҳозира, короче бигем ҳамун чизои дар кори расидагӣ буд, ими ҳозира ки бовар мекунӣ пеша даже акай Муҳаммад даже эфира сад додагӣ буд уже. Ман монда шуда будем ай фаҳмидан шуно ака. Не ки иншоалло мо гуфти гапҳо ай шанс мо намекардем, как никак ака. Аки волк. Рош намара дар личка бинавис чӣ гап ҳа? Э, ман туро сад бор фаҳмам, ту брат нафаҳмидӣ. Ба худо ман нафаҳмидам. Ана дер мондӣ брат. Ҳайф бодо номи админ бар касе ки як кори беличо успед накардааст. Мега тоба метарсӣ, мега метарсӣ инет будурой мебинӣ ки меган отат мурда. Падарат мурда. Салом. Салом алейкум. Сози хубӣ. Алло, салом алейкум, аки Муҳаммад. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Сози акаҷон, хубӣ, саломатиё, аввалако? Шукр на Алло, браҷон, шумо хубтин? Э, саломат боша, акаҷон, ман дар ҳамин шаҳри Москва, дар шаҳри акаҷон. Бачаам катиюм дина ҳами я тамошо кардум. Бовар кун, акаҷон, нон хӯрдаеста будум, нон нахӯрдум. Э, бача. Нон нахӯрдум, дига мазаам гирифт, то ҳозира нам хоб будум, бачаам хезон гуфт эфир карда, бовар кун, шод шидум. Диданум шодум, акаҷон, 100 сол дида бестум. Зинда боша, акаҷон, як бало кунед, ака, як муомила да биёед, баҳс кунед, ака, ҳамин чира, ҷони ҷон, аймаи гандан аст я. Худо шифо бидиҳед, ҳеҷ сару дарда набинад. Ман ҷон дар аст короче, кай? Боши, Ала, акаҷон, зинда бош, барои диданум. Бош, ака, саломат бошед. Ана хоб меравам. Файзик. Салом алейкум. Файзик, хуб расидӣ? Омада ҷон дар аст. Инаи брат навай пеши ма рафт расид. Обод бошӣ, Файзик, беҳтарин, беҳтарин хизмата кардӣ. Акай Муҳаммад, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, брат. Салом алейкум. Ҳамиҷа як чиза қай бикунам. Акай Муҳаммад, як чиза ма бугум ҳамиҷа, илтимос. Хоб, гап занем, бародар. Боз ҳами бародаро перебивать накунем, ман як чизи хуб ҳаминҷа қайд бикунам. Мақсад ҳами Рамазон ё ки ҳами лангарӣ ё ки ҳами шӯҳраташ, мақсад мегӯянд ки ҳами хоин мегӯянд, як чиза фаромӯш накунем ки хоини номер як ҳамино худтонанд. Барои чӣ? Барои он хотире ки мақсад одамое ки дар дигар давлат бояд ҷанг бикунанд, ҳами дар Тоҷикистон мамнӯъ ҳамино. Ай лангариву бобоҷон ҳаминора приглашать доранд мардуми тоҷик ба ҳамин чизо ки ина бародарои тоҷик ҷанг карданд, мақсад як қадр қимати бобоҷону ба корхонаи рӯҳбаладӣ кардан, ки рӯҳбаладӣ кардан типа дигарон бирен кори хубае. Бале, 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 пешравӣ мо бишава гуфта. Но хоини номер як ин ҳами бобоҷонай, ин ҳами бобои лангариай. Ба худо қасам, хоинои номер ҳаминора бояд хоин зада бурда 15 сол тюрьма карда шавад ки мардуми тоҷика ба ҷанг даъват накунанд. Бале. Муҳаммад. Бале, гап сар дарсад. Акай Муҳаммад. Ин Рамазонаш. Эсен, брат, ҳаминҷа админо як одам мара дар ичкам нависестай, мега бугу мара добавить кунанд, короче, ман гап дорум, намедонам ки ай рости гап, желанието набинен, 76 96 21 ай номаш. Евро, ай номери телефон надорӣ? Номери телефон нест. Никаш. Номаш ҳафт. Номаш ҳам никаш 76 96 21. Поён даста. Сурати главниш рули мошин мондаги. Оҳо, анам рули мошина. Кия мошин кия? Гап зан 76 21 нол мечам. Нол мечам. Девонамон кардӣ. Охири рақамаш маълум набуд охир. Салому алейкум. Гӯй бешава, голосат гап зан. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай Шаҳбоз, раҳмат барои вай. Эсен Шарипов, брат, ман қатъитаму як гап мегӯм, ахири ҳамун шеъра мегӯм, хеле бифаҳм. Ки хамхам рафтани сайёд баҳри қатли мурғон аст ва ё стилшон ҳамияй. Ҳамун гапе гуфтӣ ки тара ҳамаи чи угроза мекунад, ҳамаи шайтонӣ ва ё хамхам рафтани сайёд баҳри қатли мурғон аст. Шеъра аввал шаб ё мефаҳмӣ ки ба кадом мақсад даром. Гап сад аввал худо дугӯй намешавад, братан, моро бифаҳмем. Мо шеър бикунем нимшав дака. Эсен Шарипов худаш мефаҳмад. Ё ки брат худо даим дим хача медонӣ тамом. Мақсад мақсади гап. Мо брат мақсади тра фаҳмидем, мақсади шеър та фаҳмидем. Мо допустим як кас дар пешат золим мекунад, акаҷон мега гардани хам мекунад, хамхам рафтани сайёд баҳри шикор аст. Ну, смысл ша фаҳму гап даст. Шеъри бедила аввалаш дигар хела, ахираш ҳамея ки хамхам рафтани сайёд баҳри қатли мурғон аст. Бале, ҳам хича масалан мутилагӣ мекуна, мутилагӣ мекуна, што баъдан бигира калаша вардора. Ҳами ози ки ҳами ҷа бо як гап дигар ки мегӯянд. Акай Шаҳбоз, як гапи дигар. Алло. Айбозӣ хича. Салому алейкум ака. Расидем. Бале, брат, рост гуфтӣ. Иҷа хост мақсад айбозӣ бурахшад, чи типа чисти аккуратный кунахча ки, но барои чисти аккуратный кардан аввал ҷавоб гуфтан дар корҳои кардагит, правильно? Ман шоир нестам, ин шеърро ба он мақсад гуфтам ки мақсади қабул қабул, браҷон. Ака Шаҳбоз, ака Эсен, гӯш бибаред. Аввал шаҳбоз шеъра ки ва ё тои қаруза набаромад, ози биромад, братҷон. Ҳамун хамхам рафтани сайёд баҳри қатли мурғон аст. Мақсад ки ё айбозӣ мебурорахча, ва ё ки ҳози хиёл кард ки ҳози хиёл кард ки дар ис ҳастаяни ман мара ба гап ҷиқида мешавад. Инам ҷа гап буд. Иҷа мақсади ва ё полни дар дили ту даромадан худшона. Хайр, ман ҳамин қа фаҳмидам ки ҳамин шеър қатъи туғрӣ гирифт. Ва ё бояд ба куншон ҷавоб бигӯянд. И чӣ хеле ки ҳар як шахсияте ки биёванд, шумо хоин, Шумо эй падари падарта хоин хичо намефаҳманд ки хоин кия. Мақсад ки ягон хоҳари лангария ё ки духтари бобоҷона мақсад Рустам Эмомалӣ мегирифт. Не, ки чиёмон политика нарава ки браҷон. Дари байн ма кира ибрата давоми шеърша наёфтам. Рост мега, ба зону гар занад душман, ба таъзимаш макун бовар, ки хамхам рафтани сайёд ба қатли мурғон аст. Ки ҳами ҳози ҳами кор ҳами ҳами хечидагда мақсад омада ба зону зада, омада ба зону задани ҳами ба хотири ҳами буда кохе. Ки бародаро, ҳамиҷа мақсад шумо медонед ки ҳаму фитнаву ҳами ловушка кардану коре ки ҳами шеърам ки ҳамиҷа гуфтем, сабаб мақсади ҳамаи ҳамина ҳами чизай бароям ҳаракат кунем, ай политика дур бошем. Барое ки ино ҳами лини қати напада доранд, ҳами лини напада доранд, ҳами линира ҳаракат кунем ки набошад. Акай Муҳаммад. Хабай. Салом алейкум, Муҳаммад. Ва алейкум ассалом. Дози хуби хуб диди акадам. Шукрона Аллоҳ, брат, шумо хуб тинч? Шукр, раҳмат. Акаҷон, ҳамиҷа бисёр ждат кардам, бароям гуфтум як шеър навиштагим барои шуморо, агар иҷоза бидиҳем ҳамиҷа. Хайр, шеъри чизам нест, просто Худат навиштагӣ? О, як истеъдод ман бифаҳмам. Хаб кунем ку бехона. Дар Ютуби тоҷикӣ дорем акаи СМ. Агар ягон савол боша, мо ай ҳамун мепурсем. Гапзаниш дар публика ба мисли як олимай, дар ҳақиқат и одам як инсони ба илмай. Ӯ барои мухлисош дӯстдоштани кумирай, шахсан барои мана беҳтарин блогери мирай. Дар асоси ягон чиз гапзаниш пафактай, дар мавзӯи спорид бовар кун хеле сахтай. Шумо сабаб шиден ака, бисёр чизоро фаҳмидем. Зери ниқоби баъзе мулло мо шайтонора дидем. Дидем ки во мулло не мори манкор бидиянд, туҳмат менанд беасос, гӯё прокурор бидиянд. Э одамои дуруя, ба хитона нагирен қозӣ, ба и калаи пуштон ба эсем накунем бозӣ. Ина дастон, брат, ина дастон ма дидӣ? Дастон ма дидӣ, брат? Гап надорам, братан. Худованд ҳамихе от души. Ҳама вақт дар ҳамин бешаи палангон қати палангон бошӣ. Ия ба хотире наистум ки бинанд ки мисол ҳастай подписчикое ки действительно акаи Муҳаммада дӯст медоранд, ҳурматш мекунанд, эҳтиромаш мекунанд. И якум бори шеърнависимай барои шумоай. Иншоалло бо дарши оянда бо шеърора ки навистем бо пурмазмунтару хубтару беҳтартар бо мекунем. Не, беҳтарин, беҳтарин, брат, як ҷаҳон ташаккур барои ма, барои ма хеле ҳам фахрай, миннатдор, лекин талант дорӣ, брат, давом бутӣ. Талант давом бутӣ, ягон вайк, ягон страничка букушо, давом бутӣ, метавонӣ ки мақсад мумкин ягон сол пас вообще китоб бинависӣ, шеър бинависӣ, китобҳои худ қатӣ. Талант дорӣ, брат. Иними гапҳои шумо, братан, гуфте ки талант дорӣ, барои ман уже як мотиватсия шид. Не, ман 100% бовар дорам, агар напартои, як сол пас китоб менависӣ, бо инҷа мебиёй, мегӯӣ ки гуфта будӣ. На, бача омад гуфт ку, гуфт ки гуфтӣ ки духтарча ягон мӯъҷиза шава соз мешава, ина мӯъҷиза шидаги. Ассалому алайкум. Ҳамин кора напарто, як сол пас меои мегӯӣ ки акай Муҳаммад китоба навиштам. Ман дар вақташ ака барои ҳалфи маҳкам бигем, просто як текст хеле реп навиштагим, не ки ҳамин шеъра якум бор навиштам. Ягон ҷо ягон чи як шеъро чизоро гӯш мекунам ака шоирора, но якум бора шеър навиштам, ҳамина ба хотири шумо навиштам. Миннатдорам, браҷон, як ҷаҳон ташаккур. Давом те. Ҳамин гапера ки гуфтам ки ӯ барои мухлисош дӯстдоштани кумирай, ҳамира доказат шад. Ҳамун рӯзе ки видеокружок кардӣ, доказат шад, дар ҳамунҷа дидам ки мисол бешаи палангон анам хеле аллахон шидамаш. Бале, бале, беҳтарин барато бошин. Ту одами гурӯя гуфтанда, ба ӯ хотире гуфтам ки мисол агар номи ӯро мегуфтам, шеъра камтар хиёл мекардам ки безебтар мекардам. Рост мегӯӣ, бенамоз мекардӣ шеъра, номи ӯро мегирифтӣ. Ба ҳамин хотир рум нашидак да. Соз шида, беҳтарин, брат, бошӣ. Иншоалло дарши бо беҳтартар, хубтар мекунем. Давом те корта, братҷон, талант дорӣ, ҳамаш хуб мешавад. Ба як чиз дигар, ака, бугум. Ҳамин ҷаволи агар ки ҳамун лангулӣ агар тамошо дошта бошад, ӯ бояд аз шумо хафа нашавад, балки бояд шуморо раҳмат бигӯяд, ки ҳамин қадар омада издеваться, ҳамин хел чиз кард, ҳамин гапҳош, ҳамин хел издеваться китоб бо шумо барзами ҳамун бахшише ки пурсидак, ба инобат гирифтена, ҳамун темаи ақоратша закрыта каде. Бале, ма гуфтум, шаку, мо одами фактием, чизе ки ҳаст, закрыть. Бале, ҳаму охирон нуқтаишам, ки дар бораи туҳмат буд, ҳамушам агар гап мезад, ҳамушам закрыть мекардем. Ма ягон проблема надорам, лекин на истодох. Марам хостори ҳамун будум, ки ҳамуша гап зана, ҳами тема хомӯша, не ки ҳами чиза ки худаш хост дарши. Интихоби худаш буд, интихоби худаш буд, бале. На ай шумо хафа, на ай бешаи палангон, ки мисол ягон гапаш меган, ягон чизаш меган дигар. Бале, бачаҳои бешаи палангона ғам над. Дарши гӯшт кадан мегирам. Охири гап ма гуфтанем, ки ҳама вақт бешаи палангон қатитай, ҳама вақт ба пеш. Дарши ай шумо мо оянда видеои хуб ожидать дорем, видеои беҳтара. Ҳама вақт ба пеш. Боши, брат, хуб, паноҳ ба худо. Муҳаммад. Хоб, брат, гап за. Акай Муҳаммад. Ассалому алайкум. Ду овоз яке оместа, як кас. Муҳаммад, овозои ман аста? Биё, гап за, Алишер. Акай Муҳаммад, ба худо, где-то 3-4 сол мешавад, фақат видеои худро тамошо мекунам. Ба худо, ака, беҳтарин блогери, беҳтарин видео пешкаш мекунӣ. Не ки чанд моҳи охир мешавад, ака, видеои иноам нест, вешна ами фақат разбораю амтари чиё, ака. Ай худо, ака, ба худо, видеои беҳтарин жида дорам. Кай вақте ки дар лента видео чӣ мешавад, медуром, ака, мебинем, бо разборае мебуром. Ростӣ, тамошо намекунам, ами чанд моҳ шида, рости гап, тамошо намекунам. Анаму как раз чанд моҳае ки разбор нест, ама ту ба фикрам як ам расчёт гирифтаи, тамошо накунем, дигам хе рафта биромада, чанд моҳ шида нест. Ами чанд каме шава, ака, ба худо, ами хешидесай, не ки 3-4 сол мешава, ака, ба худо, подряд видеота тамошо мекунам. Боши, брат, гап нест, якҷон, ташаккур. Не ки бидро уже, барое ки ин овози ман нишон метиҳам, последний видеоро як бор бин, ки умуман дар темаи разбор нестанд. На, последний видео дисти? Ёра дидам, ака, ёра дидам, паре рӯз тамошо кардам, я се чор шавахи. Тамошо. Уже темаи разбор, яъне ки бигем, қалаи лисат кестам, уже нестанд темаи разбор. Но то что ки гум намешава, вай гум намешава, барое ки худаш маҳкамаш накарда кӯзи. Беҳтарин видеоро пешкаш мекунӣ, мекардӣ, ҳамон хелака вақто видеои соз мекунӣ. Гап нест, брат, гап нест, ташаккур, ҳаракат мекунем бо дальше больше, братҷон. Акай Муҳаммад, мумкин як чи бугум? Бугу, брат, бугу. Ака, ба номи Аллоҳ, хеле хурсанд шудам, мақсад, дидам ки хуби, мақсад, саломатӣ ва Аллоҳ қасам, мақсад, ҳамун видео сообщение дидам, хеле зиқ шудам, мақсад, барое ки ман нисфи шаб дуромада будам, соати 1 ба хиёлам дидам ма видео сообщение, хеле зиқ шудам. Ман, мақсад, ҳамин ба гарантия гуфта метавонам, ки ҳамин Тоҷикистони худ монда, мақсад, ба скриншотам нишон медиҳам, ҳамин ай блогерҳои худ мо тоқи худуда поддас карага, макаҷон, ба худо, ай соли 2019 буд, мисол. Обод бошӣ, братҷон, миннатдорем. Тоқи худда тамошо мекунам, фақат ҳамин видеоҳои зура, мақсад, жда дорем, акаҷон. Бошӣ, бародар. Ҳаракат мекунем, братҷон. Раҳмат барои ҳамин номдагим. Ба худо, якум бор пешам хи қати худ гап задам, бовар кун, ҳамун фақат комментҳо ма ҷавоб медодӣ, наку якум бор қати гап задам, акаҷон, хеле, мақсад, хурсандам, ба худо. Гап нест, бародар, души. Саломат бош, акаҷон, ба худо, хеле хурсанд шудам, ҳамин овоз ташундум, ба худо, зур, мақсад. Гап нест, Мурод. Ощущение хеле ки мақсад гап зада наметавонам, короче. Никат Мурод буда? О, акаҷон, Мурод. Мурод. Ай Таравшан. Саломат бошӣ, Мурод. О, акаҷон. Саломат бошӣ, мегӯм, братҷон. Фахр мекунем, ака. Раҳмат калон, ака, барои видео. Бошӣ, братҷон, бошӣ. Акай Муҳаммад, хай, Аллоҳ нигаҳбон боша, ака. От души, родной. Паноҳтон ба Худо, ака. Паноҳактон ба Аллоҳ, видеои нава интизор шо. Ака Муҳаммад, салому алайкум. Саломатӣ, чӣ хел аст? Алайкум салом, шукр, раҳмат, брат, хубӣ? Баши мегум, ҳами аҳамият додум, ҳами лангуливу вайшу вайш. Ҳами вақте акаи Маъруф, ҳоҷи Маъруф ҳами кабинети шоҳда маҳкам кард, амво дар ҳоли чӣ буданд? Дар ҳоли ремонт буданд, бигем. Яде дорубошо мондагӣ буд мақсад. Амворо сар додам, тамом накардам. Барам қабр омадан, заразит кардан ҷомеарада. Сад ҳайф ки ҳами дар видеоҳо хитам мебинем, мақсад қатъиан одамои ай ҳама пасттаринда, ай ҳама пасттарин кураи замина. Аки бояд кори нотамома тамом кунӣ ку. Бале, бале, не, иё ба зарари худ чунае мақсад. Ҳози ҳамиҷа агар ҳами корш ҳамаро ба калам мегирифт, чӣ мекард, ман хиёл мекунам, ки наоборот бо чанд қадар одам бо респектш мекарда, ки хай, мирғам будӣ, зато ба кала гирифтӣ гуфта респектш мекард. Нормали мирғ будая. Хай, мисол, мирғи нар будай да, мақсад петух будай, хай, чӣ будай, хурӯз будай, мақсад мирғаш намегуфт, петух намегуфт. Мақсади гап, ки ҳами одамо рози ҳами на кишта гирех рафтак, бо ғазабӣ кард, ябора бо против худаш кард халқа. О, ака, мирғам гуфтам ва ёра ҳайф, мирғам бахча як қадр дора. Я тухм мекунам, мақсад ай рӯи ҳава я чизиш мекунам. Одами ҳаром, хай, Аллоҳ худаш. Муҳаммад, як сухан дига мекардам, ака. Бугу, родной, бугу. Бародарой, дар комментарияи ютуб будагиё, бародаро, ман мехонам комментариётона кам-кам ва ягон каса пропустить кардам, хафа нашен. Ва бихоҳем прямой дуромадан, прямой дар телеграм медуроен, телеграм да, бародаро. Иҷа одамое ки пайвастанд, дар телеграм қати дуромадагиянд, телеграм канал медуроед, пайваст, прямой гап мезанем. Акаи Муҳаммад. Лабай, бародарҷон, лабай. Чи, ака, дар бораи ҳамун инсоно, акаи майдакишон то калонишона нақл мекунӣ, мақсад як видео мекардӣ, зури бад, ака, видео мекунӣ, бахтгарени зур мекунӣ, ака, видеоро дар бораи ҳамун се одам, ҳамин майдакишон то ҳамин вақтҳоро, ака, як видеои девона мекардӣ, зури бад мешид. Ман як хел феъл дорум, брат, медонӣ чи хеле? Ҳами се одами ҳами мирғура гуфтаисти, дар назар дорӣ? Мақсад ҳамин одамое. Конечно. Ҳами лангулишо намегӯӣ? Медонӣ, ман як феъл дорум, брат, ва ман ҳаракат мекунам ҳамин чиза дар ҳамин рафти ҳамин разбор, ҳамин чиза дар дигар одамоам нишон бутам, ҳама хел ход кунанд. Мақсад аз мавзӯъ набуромадан, дар наздик дар ягон одами дига нарасидан. Мақсад мегирем, ин ози дар ҳамин аудитория мо чӣ хеле ки як блогер хати як блогер ҷанг шава, мерава падари ӯро ягон гап мега, мерава хонаи ӯо, мерава отаи ӯро мега, ки бачат мара задестай. Чӣ хеле ки дар мактаб ҷанг мешава ку, ҷанг мешид, ягон ҳамсинфта мезадӣ, ба пеши отаат меомаданд. Ҳамихели корро аз байн бирава. Мақсад по факту ма проблемаи ман, мисол, қати лангулияй, значит қати лангулияй, қати додари вай нестай, қати падари вай нестай, қати модари вай нестай, қати лангули худшай. Темаи ма дар бораи туҳмат карданшонай, значит ман дар бораи ҳамиш гап мезанам, дар бораи дигаш не, аз мавзӯъ набуроя. Ман намехоҳам як мавзӯи дигаеро қуш кунам, ки дар ӯ дахолат надошта бошад. А ин қадар мавзӯе ки имрӯз қушидагиай, ин мавзӯро ман ҳамин одаморо намедонистам. Ман даже инстаграмошонам даже надорам, даже подписан нестам. Вақте ки якум видео карда будим, мисол, дида будам, баъд дуромада будам, як ду се видеошо тамошо кардам, баъд ай бо пуҷоншоам нашоти зубор буборош дида будам. Ай так ман намедонистам ҳамин одамо киянд, чиянд, чӣ коранд вообще тари, то он вақте ки худат видео накарди, ака. Бале, медонам. Салому алейкум, овоз намея? Бале, бародар, мея. Созан хубен, саломатиё хуба, акаи Муҳаммад, бародаро, аҳли гурӯҳ, мухлисои акаи Муҳаммад. Шукронаи Аллоҳ, брат, шумо хуб? Темаи ӯ кира маҳкам карда будам ку, ака, Колия Тоҷика. Баъд чӣ шид, ака, темаи мо? Темаи вая маҳкам кардагӣ набуданд. Охирон, охирон слово за Колия мондагия ку. Ман як сухани ахир бугум, акаи Муҳаммад. Салому алайкум як бори дигар, бародаро, ба кулли подписчикои шумо. Ростӣ пага саҳар кор дорем, акаи Муҳаммад. Агар Ваалайкум вақт салом, гап дошта зад. бошӣ, агар вақт биёвӣ, агар вақт дошта бошӣ, дуюм зонада зиндагӣ мекунам. Ягон меҳмонӣ чётко кунем. Бовар мекунӣ, намекунӣ, хай ки ҷа бародарое ки ҳастанд, аз соли 2020 хитам мумкин бишносанд. Мо акам соли 2018 ки мақсад ки чӣ шид, як уже шинохта шидӣ дар вақти Москва буданам. Ане ки ҳамин Лондонда омаданда мумкин моро дида бошен дар Ютуб ё ки дар Тиктокмон. Мақсад медаромадем, мақсад ба навор гирифтем, ки биёянд ҳамин мардуми тоҷик, бихезанд, биёянд. Мақсад гап ман ахирда мефаҳмида, ака. Биёянд Канал мардуми дорӣ, а? тоҷик, биёянд. Канал доштам, акаҷон. Анаму чене ки ман омадам, Абу ТВ буд, Абу Лондон буд дар Тиктокум. Бисёрам мақсад ки бисёр подписчикон баланд рафт. Сабаби ҳадафи асосии ман ҳамин буд, ки акаи Муҳаммад, агар бояд бошад, дим поток соли 2022 7 январ инами мо будем, омадем, мо будем, омадем. Мақсад ки омадем дар ҳамин Лондон, беҳад мушкилай ин коре ки шумо мекунед ку, блогерӣ, ака. Ба худо, аюдам бирамам як рӯз ку, як рӯз бирам ҳамунҷа клубник бичинам ку, ӯ сабук ма бовар мекунӣ, сад Ҳар кас офарин. намефаҳмад. Ба номи худо, ака, ку инами нигоҳ кида, мардуми тоҷик мо камтарак, мақсад ки камтарак, агар чиам нашем, хел бугум, намефаҳманд бисёри чизо, ки каналҳо ҳаста, ки ба тарафҳои Европа бирем. Ҳам мегуфтам, ки бародаро, биёен, инамиҷа биёен, Лондон, ина Англиянам хеле кора. Мара прямо эфир мегӯяд: «Чӣ буд тасвир мекунӣ, ҷа тоҷикора ра наметавонам то паспортро нишонатон чӣ намекунам». Ба ҳам хотир мегӯм, акаи Муҳаммад, ки сад офаринтон, сад офаринтон, ки ин қадар наезжать мекунанд, ин қадар болотон гап мезананд. Ман бисёр каналотам бисёртар любители, серьёзно, честно говоря, любители ами страшный видеотам, ами страшный видео, ами вақти ами Бирмингена видео кади ку, бес ки ман Бирмингендам, ки ҷошта боша, беха бинем, тамошо кунам. Ҳозир як чанд темаи дигаам дорам, вам ами Англия қати сару кор дорад. Гап нест. Намон кай бугу, ҷо та гап за, ман ошхӯрӣ биём, дуюм зона боша. Ина дуюм зона, файзи хера. Дуюм зона да инами чатмда, дар чи каналмда. Шапкаи бобогирам монам, ай кепка, кепка мондан чи, ман шапкаи бобогирам монам, ба гап мезанем. Намон кай. Шӯрбо мекунам, бовар мекунам, лекин Тоҷикистон агар ба ёдат назанам, бао натӣ. Те ҷо та гап за, ҷо та та гап за, ман худам ё ман худам поварам. Тамом, тамом, гап нест. Ина дуюм зона даем, гуфтестам кун, метро чи дай, баъди Оптон Парк, ес хамайку, ис хамайку. Охи ис амиҷа қариба. Охи те дар Лондон бури, чем Лондон бури, чанд қадр буда, қадри нести. Мо қадр нест, як переход мекунам, он ду се станция қадар намерам. Акаи Муҳаммад, приглашениеро агар қабул кунӣ, бовар мекунӣ, хуб мешавад. Ма айтани ма камтар дуртарам, брат, дани момент айтани ма акаим брату меравада. Дар ки ҷои ҳамун Доставка намешава шубура. Ма ғо дур мен, ай зонаи шумо дуртарам. Инаи брати ман наздикае. Тамом, агар не, на кафее ки дар Лондон кан тоҷико, алҳамдулиллоҳ, алло бахшонта, беҳад ресторани хуб мекардан, агар ки битонӣ, якҷо бишинем. Ки ҷое ман бовар кун, гуфт авдам, не ки нарафтам. Лондон ами чи стритда, агар хато накунам, ами барои ки мо ина Лондон ака гаштгузорша навсар кардам, ман дигар города будам, город сад буд, дар ресторан да кор мекардам. Ака, алҳамдулиллоҳ, ки бо корбор месоз шид Лондонда, ака инҷо омад. Короче, ма кӯҳнаема иҷо. Офарин ба и асабои акаи Муҳаммад, ба худо. Баъди касал нашавам, ака, сар шавам. Ба худо. Акай ташкил. Уже бір браҷон. Муҳаммад, саломатӣ, чӣ када уже? Шукри худо, брат. Шиштем, қайшмо чақчақ када. Саломатӣ боша, ака. Иҷозат аст гап занем? Салому алейкум. Ва алейкум салом, гап за, родной. Акай Муҳаммад, мегӯи чиз, мақсад нашоти мана сум намераса барои лечение, чӣ ба ки мақсад сбор намекунӣ, ягон танқисия ё ки? Таъна мекунам. Аку саг ҷакидан мегира. Ман наметавонам, брат, ман наметавонам. Ман хеле одамам ки мембарам, ба кала мегирам мурдана, таънаро шунавида наметавонам. Нигоҳ кун, ҳамо одаме ки дилаш мекаша, ҳаму сум мепартова, вайш ки мақсад ки намекуна, вайш дига чи. Всё равно, всё равно инам хеле як разбор, инам хеле як чӣ мешавад, мехезан, мегӯянд таки эй, ту хести биромадӣ, наметалбидӣ, мемурдӣ, ита мешидӣ, ута мешидӣ, дигаи аю да бомбри хубтарай. Сад офарин, бо мегӯм ки роста мега якай Муҳаммад. Оли ман ба худо ая гапат меқапам ку беҳади бад ба худо меравам. 100% якай Муҳаммад рост мега. Оли мо сум намегирифтем, ки моро мегуфтанд, ки ё мошенникӣ мекунанд, ё дурӯға мегӯянд, ки мо ҳам фақат кетама чӣ хеле запалят, ма гичар хатиман чӣ хеле запалят кардам, ҳамаша видео карги мондагӣ будам. Бо мегуфтанд, ё мошенникан, ё барои просмотр мекунанд, ё барои чи. Агар ҳамин бошам, гуфтам, таваккалтон ба худо. Тиктока як одам ва хайр кам, як одам мегӯяд ки масалан, рости гап даданатон гуфта ки конкурс эълон мекунам, биё ҳамун канали ютуб тафти. Аудиториям хуб буда, аудиториям 7000 подписчик доштам, 100 000 просмотр мегирифт, 90 000 просмотр мегирифт, 30 000 просмотр мегирифт. Гуфтак, биё ҳамин ма чӣ кунам, ки ҳам қасу валло қасам сум даъват кард, 5000 сомон. Ма гуфтам, 5000 сомоне ки мара метӣ, ма 5 рӯзаи корӣ ма гуфтам ё 3 рӯзаи корӣ ма гуфтам, не ки ман на қадар вақте ки ту мара канали мара истифода мебарӣ ва создателш ки маям, гунаҳгор шидан мегирем. Як одам да агар боварам кунӣ накунӣ, ам хел бесум хайреш кам бира. Гуфтам, ина худат медонӣ, акай Муҳаммад, дарши худатам ю ба худо офаринтон. Ина чек пеко ҳама ҳаст, не ки афсӯс, наличка не, наличка додагиаша. Як афанди нақл каенака. О, и коре ҳастае ки нерви металабада. Ман мечта доштам, ман мечта доштам, мечтаи ман исполнить шида. Мечтаи ман ҳамин буд ки ба худо ҳадафи ман ҳамин буд, ки мардуми тоҷик биёян ҳами гапҳо, чема Россия, чема дигар ҷоёш, биёя, оила ки баланд қадр кор кунанд. Ҳадафи асосии ман ҳамин буд. Ина ба нами ҳадафм расидам, ака, ки ҳозир ин ҷа дунё дара тоҷик шуда. Аввал, акай Муҳаммад, ба ёд буда, кака, тоҷик беҳади беҳад кам буд. Конечно, конечно. Ком сол омада будӣ? Ман соли, ма визам соли 2021 28 декабр буд, соли 2022 7 декабр, январ омад. Пешама омадагӣ 21-ум, 2021, 28 декабр. 28 декабр охир мара визам буд, ҳафтум да баъди соли нав омадам. 2022 ҳафтумда ман ҳаминҷа шидам. Ман моҳи чӣ омадагӣ? Ман ҳамин моҳ омадам, короче, кади 3 сол пеш. Уже акам як дар номи худо бумбурем. Ислам Қурбонов, саломат бошӣ, брат. Акай Муҳаммад, бародаро, ҳаматон паноҳтон ба худо, ки агар дар фасад кор мекунем, агар ягон куд бекор бошем, бипарви. Нагрифт, нагрифт, ягон чи бинай, соли ман ошиқе миём. Гирифтеса э? Мода соат 16 такам, 16 такам 12 шид, биза хова, корда бошӣ. Муҳаммад, соат чанд шуд шумода? 16 такам 24 шав, 00 шав. 15 минут пас время буд мешавад, 00 мешавад, соат тамом мешавад. Вай, вай, як сар мешавад. Мо се бор бучида сар саршиса. Дана тераном як хоҳиш карда буд. Кира? Ман надидам, ки бахшиш, доната пропустить кардам. Та чанда минут буд? Дидем, бародаро. Так. Иҷа обновить нашида ку да чи да экран. Ҳозир ку ай сайт бинамаш. Ка додаги азиз? Шумо Лондон дай чи? Ҳо, брат. Номи донатера бихона кав, баъд як хоҳиш кардагия. Так. Чӯҷаро ба ман диҳед, мегаами? Чира? Чӯҷаро ба ман диҳед. Номаш, номи донатер чӯҷаро ба ман диҳед навистаги. Май мабу, хоҳишаш чия, хоҳиш? Ты? Ай, бля. Блин, хоҳишаш полни ҳуй намекуна. Як як афанди нақл кун, ака, всё, дальше нест. Ҳаму қай охи? Тамом, ҳамиқа? Короче, гӯш кунед, агар афанди, блин. Так. Придётся на ходу придумать. Короче, набрен ози ма ягон чи придумать. Нашояд лангари боша, да, брат? Нашояд лангули боша? Короче, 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 гӯш кунед. Чӯҷа бачаи, короче, тасаввур кунед ки, тасаввур кунед, тасаввур кунед, короче, ки оли бе бо сахти бачо нарасо, хеда нага ки бо ақурати бад кардааст. Ози, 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 нигоҳ кун. Давид кунед ки чӯҷа бачаи бобоҷон. Гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Короче, фаҳмидам, фаҳмидам. Мера чӯҷа, короче, чӯҷа, чӯҷа, короче, лангулӣ як бача дора, номаш чӯҷа. Тасаввур кунем, тасаввур кунем, номаш чӯҷа. Баъд баъд хе рафтеса, короче, ки қати готаш ҷангшон мешава. Баъд ҳами хе гапҳои дағал гап мезанад сунаш. Баъд болотар да мераванд ки рамзия шиштагӣ аз сараш аз ҳалаи калонам хе мондагӣ. Баъд мехеза, мега ки э парчуган, мега, чӣ сини отаду хеле гапҳои безеб гуфтестӣ? Мега, гапҳои безеб нагуфтам. Мега, хози ақуратш кардӣ ку? Мега, ақуратш накардам. Мега, ку як бор бугӯ, чӣ гуфтӣ? Мега, козёл гуфтумаш. Ва мега, ақурат накарда? Мега, охи вай бизай. Просто козёл гуфту, мега. Вай бизай, мега, вай ман ҳеҷ ақуратш накардам. Реально? Вай реально ақурат нест. Ята гак гилбазм шава, ака. Ту дар туи дар ки ҷое ту девонамон кардӣ, ай? Муҳаммад. Ҳо, брат. Салому алейкум, ака. Алейкум ассалом, брат. Ростӣ, аму видеои кира дидам, лангария дидам. Гуфтам, ам видеоро тамошо кардем, охиран нашуд ҳамун гапи чапаш. Бовар ки, беҳад зиқ шидем да. Баъд ҳамун коршон, ака, ҳамин лангурӣ. Нигаҳ ки, чӣ хеле видео кардагиам ба филми бародаро дагиам. Дуромадам, тамошо кардам. Навистае ки бобоҷон хонаву занша мефурӯшад. Тамошо кардем вообще-то? Занша мефурӯшад бобоҷон гуфтай? Як, короче, як реклама кардан як ҷура хонаи фурӯшӣ. Дар ҳамун чиш навистагие ки бобоҷон 88 хонаву занша мефурӯшад. Представить кун. Э, не ки дама я чи хайб қабида видеои дар бораи ма кардагиш аст, бисёр ҳазор просмотр гирифта. Беҳад, ака, беҳад. Чӣ ба ин кор шид ки маҷбур кард? Барои чӣ бобоҷон хонаву а замин нависта, замин? Замин навистагие. Может, хато кардян, может, хато кардян, перебивать кардян. Не, ака, ма вақт ҳамун видеои шуморо кардагиам, ман он видеоро тамошо кардам, дигар насрин гирефт, бо дуромадам дальше, гуфтам, ку чӣ гап бошам, хеле мисол да чишон ягон гап чап ки ба ҳамира дидим, дигар уже табон ба худо. Медонӣ, барои чи ту занаш хондаӣ? Вақте ки ту ҳам хел нигоҳ кардаи видео дар бораи ман гуфтаи, короче, ҳам чизе ки дар данад омадай ку, вай ҳам хел хондаи дар иҷа. Хато буд, ака, бале, кардам. Бародаро, мумкин ягон кас дигаш дида боша. Ба ака, диди ҳамин лангурӣ, вақте ки қати шумо ма ин ки соат дамо ма дар Москва соат 2 мешава, тамошо кардесам, акай, аввал то охира. Медроя охи саволи бемаъни ҳама ба худо асабон вайрон шам қа чӣ мекунам? Мега ки ту хонагиёта гуфте ки ту созӣ. Причём деҷа? Охи ту ба о дараҷа тупое ки ту худат одамо ака қади тупоита ақл надоранд ки бигӯянд бля як саволои кӯдаки беақлӣ ки охи ҳамора гуфтумуш ку смисли маънои ҳамин савол метарса ки ака ӯ ҳамин метарса ки мисол барои чӣ бахшиш пурсид ки далши барои ин видеои кардагиш беҳад подписчикош меғалтӣ ба ҳамон пешакӣ дуромад бахшиш пурсид ки мисол далши видео накуниша барои ин видеое ки кард ҳозир да видео хеле гуфтай ама дар ҷа эфир да буромадагӣ онҷо чӣ хел мешава ҳама чепе мешава. Не, не, ака хеле нигоҳ ки хоти ӯ чӣ хешидагия. Ӯ ход кардагия барои я оправдание да ҳамин эфир омадагиш. Мисол та бахшиш пурсид ё ту бахшиш пурсид, баъди я видео кунем мега ки охи ина бародарон ё ки ба ҳамҷа эфира мебарам мемонам. Ака ина мо бародар гуфтем, ина ӯ мара бахшид, ман ӯро бахшидам, бо ҳамин кора сар киси. Охи ман мегӯм ягон гап нагӯм, не маҷбур мекунам. Фаҳмиди? Я оправдание. Охи вай вай ҷага пай ки вай ҷага пай ки бо всё равно вай ки уҷоша мебарам мемона, бо ма охиронша дорум ки мегирем мемонам, мегӯм ҷоешка ки мо бояд до конца гап мезадем, чӣ ба буромадӣ? Ма ҷойра ки буромад, ма гуфтам мо буд накардаем, буд фаҳмид буромад. Агар нигоҳ кунем ҳозир як чизи интерес ниш, видео дар бораи ма кардагиш мехонем, комментариҳои худша нависондагиай. Мошенники лангули 35 та лайк дорад дар канали худшай. Ма ҳамира гуфта будам ку дар канали худат гуфтагӣ будам тарафдори ма гап мезанад зидди худат ина охи инаиша. Эсем Шариф беҳтарин шахс, беҳтарин шахсият мебошад. Дар канали вай лайкоша бинед. Ҳаму рамзияшам хеле буд. Мега ки мара дилам месӯзад, дилам вайрон мешавад ки як кас ҳақорат мекунад, чӣ мекунад. Охи шуморо ҳақорат мекунад барое ки шумо заслужить кардагӣ. Причём дар ҷама? Чӣ бугум шумо? Акам Аллоҳ нигаҳбон боша, гуфти гапо бо алоқа даем. Файздинҷон, раҳмат брат. Раҳмат барои омадагит. 100%. Биза абета ки Абед ки мона соат нав як абед шид. Инами арақчини гирдак дар сарш мондагӣ, ҳамин буд омадагӣ. Э тоқи буд мо овардам хати май Тоҷикистон. Боши брат, биза хай абед ки завтра ки бахӯра. Ягон хизмат чид, номро куштагӣ гиронай. Гап нест брат, боши. Ҳама да Аллоҳ нигаҳбон, ассалому алайкум. Акаҷон Эсем Шарифов чӣ хеле шерина? Шукрона Аллоҳ брат, шумо хуб тинч? Саломатӣ чӣ хеле кору борама тинч хуб? Шукри худо брат, ай шумо пурсем. Шумо саломатиёди чӣ беҳтар шуд яка? Шукри худо брат, шукр. Э бовар ки ба худо мебинам, мегӯм ки охи дар ҷангали шеро гаштаистам, бовар ки фаҳмиди яка? Набуди ба худо гарим мазар набуд. Гуфтам чӯ када и шери нари мора чӣ шида? Саломат бошӣ брат. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Хай одамгарӣ як исусу мешавад, бо мегзара. Мегам бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзара. Любое чӣ ояд бигзарад. Ки ҳамаи фарзанди одам медарад. О, э ма ба худо да кор будам тамошо кардам, о лангари итари гапо гуфт, ма гуфтам бача чӣ хеле дегум, баъд телеграма дуромадам, дидам сета видео кардаги, ба худо гарени зиқ шидам. Ма гуфтам ки ростӣ ма ҳамин лангарию бобоҷона аввал ба Москва рафтам, ози Новосибирск ма тамошо мекардам. Мегуфтам гарини мардакои ҷураида халқа бисёр дастгирӣ мекунам. А вақте ки видеои шуморо тамошо кардам, гуфтам ки значит дар паси чеҳраи одам шайтон истодагия. Гуфтам ба худо меистодам, гуфтам синокои динангия. Манам ака рости гап аввал хиёл мекардам ки ҳамо ҳамин праван тоҷикоро дастгирӣ мекунам, баъд як се видеои акара дидам, баъд фаҳмидам ки ай шайтон даво шайтонтар будае. О не натури ба худо ку охи блядь намедонем я намуд гап мезанам мегӯй ё фариштаам тамом ая да одами беҳтарин. Видеош лайк мондам рафтам гирифтам шуд. Ҳамин я ба ёдтон боша агар касе дар инҷа бошад ҷои дар кориш омад, ба ёдтон боша агар аввали ҳамин разборда ман гуфтагӣ будам ки ман подписчикои худ ман чӣ мемонам ки бародаро ман шуморо ҳеҷ вақт сархам намекунам, яъне ки пушаймон ай оне намешавем ки тарафи ҳақ бидантон пушаймон намешавем, яъне ки вақте ки нигоҳ кун ту мисол я ӯ одам тарафи лангулияй, я одам дига тарафи ман, вақте ки лангули мирғ мебурая вай одам худаш хеместа меяк Ҳами худаш ҳеҷ ка намебинаша, лекин худаш дар пеши худаш нито мешава. Аму мега, ки я бор бинен, ман чӣ қадар беақл будам, получается, пушти я одамеро гирифтам, ки вообще поли неправильное. Ва барои ҳамин ман всегда мегӯям, ки шахсият пуштӣ нагирен. Ман намегӯям пушти мара, ман намегӯям пушти ва як кас дигара, пушти ҳақа бигирен, худтон думать кунен, кадоме правильно. И барои чӣ хуб? Барои он хотире, ки худат дар назди виҷдони худат сарбаланд мемонӣ, ки бой наметӣ. Ҳамин виҷдонот, виҷдон одам азоб метавад. Мақсад, ки ту як одам ай пушташ бигирӣ, вай ноҳақ боша, ӯ одами дигара бадбинӣ мекунӣ, ӯ одами дигара дашном мекунӣ, охирон да меояд, ки мирғ мебурад. Худат дар пеши худат чанд қадар виҷдонот азобот метавад. Акай Муҳаммад, ами имрӯз як видеоро тамошо кардам, ами истодам, фикр кардам да, ами последний ами видеои ами Бобоҷон фақат ами мардуми тоҷика насиҳат мекунад, ака. Баъд як видеошам ка пешам биромад, ки як голос зораву ами гиристаеса аст, ки акай Таҷмуслим ё ки ака, короче, ту мара харида метавонӣ, ман сума хурдам, сумаида кардам. Баъд гуфтам, аи паҳат як дизди мошенник бо ирӯз хестааст насиҳат кунам мардуми тоҷик. Открыто мебуроянд, мегӯянд, ки хурдем, хай, тамом, хурдем, тонистем, мега, хурдем. Ба худо, бо як видеошо ба Инстаграм дидам, як видеошо дар Инстаграм дидам, бахе додвой каса худ ба худаш намедонад чӣ гуфтаисааст. Баъд мегӯяд, ки э мардуми тоҷик, шумо мардум чӣ, шумо мардуми тоҷика пас назане. Як хелот мега, мардуми мақомот дар стройкаҳо кор кардастанд, ки номи тоҷика бардоранд. Вай ахмақ худаш намедонад, ки чӣ гуфтаистам. Ба худо қасам, 10 бор гӯш. Дурӯға мегӯям, ба ном Парвардигор, ё ҳама я синокҳои динангӣ, ак на ба мо рассказка рассказывать кесан, чӣ меган ё? Охи нигоҳ ким, чун чӣ мега, ба худо, гапҳои хича намефаҳмад, ки ҳама одам чӣ гуфтаисааст. Ҳами одам надора, ҳами куни хича бина, баъд як каса насиҳат куна. Ҳами Бобоҷон ё ки ҳами лангарӣ, ки ба Аллоҳ қасам, шумо дар ҳами 90% Тоҷикистон маълуме ва маълум буде, ки як мошенники худозадаи дизди номри яке дар кор нест. Порча порча гирифта, накардаш, накардаги. Як нигоҳ кун, ки ҳами биромадан, ҳами туҳмат кардан, ҳами акаи Муҳаммад, ҳами рӯи худо, ҳар кас боша, мисол, ҳами мо ҳам ҳами гӯш мекардем, ҳами тарафдори ҳами во будем. Ҳар кас рӯи худо гап биромада туҳмат кардан, ки ба як хоҳини давлат, ки дар Тоҷикистон бе любой шахсията проблема мешавад. Ҳамин шахсият биромад, гуфт, ки одам, ту мара туҳмат мекунӣ ё ки доказать дорӣ, бибиро доказать кун. Чӣ кунак мезанӣ, мебирой, бародарҷон, э матра, акаҷон, э рӯи очат сиёҳ паданалат. Охи мара мебирой? Чӣ дар кора тра акаҷону дигар дигару? Мегам, ман дар рӯзи итра гуфтам, ки биё баҳс кунем. О причём дар иҷаи ту биро тасдиқ кун, ки ҳо, ҳамин кор аст, агар набоша, рад кунша, ки нестай. Гап дар иҷай чӣ? Ту мара матра рӯзи ид биромадам, и гапа гуфтам, пешаид биромадам, ӯ гапа гуфтам, фаиш биромадам, ӯ гапа гуфтам. Ту мара гапера гуфтагие, ки да ма шарт нестай гуфтани ма. Может, ки мумкин ае, ки чӣ қадар проблемаҳо ба сари мо овардагӣ боша ин кор. Мегӯянд, ки одамизод вақте гуноҳ. Э куни худаш гӯҳлолу ки ҳаст, намефораш, ки ҳамуран хеле биковита, ки биброя, аслаш биброя, ки кияй вай худаш дар ҳамун чеҳраи лангарӣ кияй, асли лангарӣ кияй. Ба худо, э мардуми мо просто намефаҳманд, ки ки дар. Бале, бародари Ютуб, бародари Ютуб дагиё. Мардуми ки мо ислома гарем дӯст медоранд, ай ислом гап мезананд, любой кас бовар мекунад. Ами ҳозир ай ислом гап зананд, мегӯянд, беҳтарин инсон ай ислом гап зеиста. Не ки мо таҳта тӯшаи вая намедонем, дарав бовар мекунем, худмо метием, мегӯем, ки о, ба худо, гарини одама. Ну таҳша мекованд, мегӯем, э номи ай ислом истифода мебаранд, ба худо, номи исломо пас мезананд. Бародарои Ютуб дагиё, лайка фуромӯш накунед, ки ба фикрам ҳама фуромӯш кардагия. Ма ози бародарои Телеграм даги як чанд смс Ютуба мехонам, баъд давом метиҳем камтарак, баъд ҷамъбаст мекунем, барои ки ҷамъбаст кундаку. Салому алейкум. О, як секунд, брат. Салому алейкум, касе Мушарипов, чо кардӣ? Камнамо зиқ шидем. Ҳамин ҷаем, братҷон, саломат бошӣ. Так, Турсунзода Турсунзода, соли таваллуд 1994, Регар, кӯчаи Бозор, иша нафаҳмид. Так, конкурсҳои каф фребошона қаб пул мошин воима кадоме ки нашоти конкурсҳо ҳамҷа гуфтаистанд, да ман мебироянд нисбати ҳамин хел чизо. Бародарам, ҷама ҷои муҳимша бугум, мебироям, мега ки фалон конкурса фребмон кардан, дигашта, дигашта. Ман стили барномаам ҳамин хелае ки вақти барномаи ман да мебироен, барнома ма дорум «Ҳаёти муҳоҷир», ҳам барномада шумо мебироед, хе видеовызов хати хе местен, рӯпарӯи ма гап мезанед ва дар ҳамун барнома дар як тарафи экран шумоен, дар як тарафи экран шума. Вақте одамое ки тайёр нестем биромада гап зада дар чӣ, ман намекунам ихе видео. Просто ман ай пеши худам намехезам, гӯм ки фалон одам фалон конкурс буда, фалон чӣ буда. Хеле гапи беасосу бетасдиқу бедоказать мешавад. Агар ҳам хел чӣ боша, ҷабриза бошен, ҳама хел условия тайёр бошем, бибуроем, мекунем видео, тамом, мушкил нест. Там блогере ки дар Россия воима мекунанд ки тоҷикҳо ёрдам додем, аз кори сар карда то дигарош, пешакӣ се 30 000 те гуфта ё тамоман ҷавоб надоданд. И брата, мумкин дальше смси болоша нахондам. Брат, худат медаромадӣ, темат вазмин меши, дар чӣ мегап мезанӣ телеграмда? Так, хоб, гап зан, чи телеграм ягон чи дига боша, биза ҷамъбаст мекунем, братано. Я афанди гуфти ба кишуна алангулишуна марам, я афандиам хе просто сохтам ба ҳамёра, просто ба рамзияра ҳамҷа бугум. Бугу, ба ҳами афанди хе ҷамъбаст мекунем, брат. Мисол, иҷа да ҳам шуморо ҳасте, просто кайф мене шумо рамзияе. Бугу ку. Ана чӣ гуна, не, чӣ гуна одамизод будани рамзияра нишон медиҳад, просто кайф мене. Короче, акай Муҳаммад за рулём мошин ҳай мена, меояд ки рамзия чи гаияй маънаш мена, баъд иқаб чиз мекова, ҳами нарушение мекова, мекова, намеёва. Баъд гав мезана қатиш, мега: «Ту мастӣ?» Мега акай Муҳаммад, мега ки не, мега: «Дурӯғ нагӯ, ту мастӣ». Ба мега: «Медонӣ чи, Худованд арақхӯрора гуфтагие ки шумо фосиқе, ту бадбахти». Ҳами хел хай ҳами гуфтаам мегирад, ба як аппарат дора, мега ки пеши ҳамида пуф ка, мега. Ба акай Муҳаммад пуф мена ки кор намена, нишон намета. Бо мега: «Бо пуф ка», мега, «Хушу пуф ка». Мега, пуф мена, кор намена. Ба мега: «И ай кор монда боша». Ба мегира, сини даҳани худаш меёра ки дар кор медора, мега: «Ина соз будай ку». Ай, блин. Просто маъне дора, акай Муҳаммад, ки ине ки маънош зури бад гуфтӣ. Ҳами қадар гапҳои чи ноҷо мега, мисол, мошенник мега, худаш мошенник мебироя. Оҳо, дар чои худаш худаш меғалта. Мега, худаш мебироя. Просто и афанди ба ҳамин маъне омада дам. Бале. Бояд зиёрат кунӣ. Медонӣ, Рамзия реклама карда барои ҳаҷ, як қариб 10 та зиёд ҳоҷӣ дар Арабистон кидат хӯрдагиам, фаҳмидӣ? Боз ягане бугу, кор бисёр ай, оли кор бисёр ай. Нешна оли. Акай Муҳаммад, дар подписчикот хоҳиш дидам, бовар ки натури назд медиҳам. Барои чӣ бугу, охи иш мега гулбаз бугу, иш мега. Подписчикои ман нарошам нарай, мудошам нарай. Ҳамонро мегӯ, мега гулбаз бугу, бача бу касалӣ доре. Хайр, брат. Акай Муҳаммад. Ман мебурам, брат, ман мебурам, камтар ман монда шидам. Ана чӣ мекунем? Агар хоҳед, ман мемонам телеграма. Ки зароб нести, гап мезанӣ, агар бихоҳед, мемонам телеграма эфирша. Ҳа, ман дар YouTube киши, агар Телеграм да бести, бозур мешавад. Ман монда шидам, брат. Брат, дам биги, ака, баъзур биред, дам бигиред. Шумо мисол нав хестаги, биред, баъзур дам бигире. Оли як чӣ қадар бақувват мо аз шумо бисёр. Брам, оли брам, брам, иха машқ кунам барои видеои пешинаро, охи. Кай Маҳаммад, нара, ба худо, чӣ хел худам нолай даҳана намедонам. Сарам камтар фур гашт, брат. Вай мекунем. Салом алейкум. Алейкум салом. Худ навомади чӣ? Ман мухири баромада. Перебивать накунем, ман якним соат, 2 соат анҷа шитам, ягон та перебивать накунам, ман хеле характер надорам. Ҳамун волнара кам мешавад, ҳамун ҳолат мехоҳам дуром гап занам, дар волна то надорам дар байнтон. Акам, чӣ хеле? Шукр, раҳмат. Иҷа гап мондагӣ се кас буда, чанд кас, ду кас гап мондагӣ дора. Биё, биё, хай, Аллоҳ қувват мон бита, биё, ма ба маъни шумо ба мебурум. Вообще гап назадум, нахостум перебивать кунум, поли худ да ютуб андур омадум, якум лайк амуду, хай, аки лайк лайк башата калам ай тараф. Обратно телеграм дурумам. Саломатиёш хеле аҳли бай, падар, модар, ҳама каса. Шукри Аллоҳ, брат, шумо хуб, тинч? Аллоҳ. Саломатита фаҳмидам, ҳами херосӣ гап голосовой партуфтум, голос партуфтум дар группа, хай. Аллоҳ умрта дуруст кина, Аллоҳ нигаҳбон боша, иншоаллоҳ ҳамаш ба хайр ай. И мега ку ҳар я дарди Аллоҳ бо хайри ча дора. Бале, бале. Иншоаллоҳ ҳамаш хуб меша. И марг, ҳамин марг, марг, братан, як чиза фаҳмидам, ки ҳамин марги мардай ку, хай, зан авратай, яснай, ҳамин марги мард бо аймар доштааст да, валлоҳи қасам. Вақте мард, мард як ягон казиёл, шағол, номард, ами хел ами хиёнат кунам, хеле бидуни ки нистой тай ҳаму хеле одамо, короче, мефаҳми, мирд наку, хай, мегӯ Алло раҳматш кунам, ба таи дили сера номезгара, ки хая нистой додам. Вақте як марбача, ҷавонмард, мақсад, як чи да саломатиам мешавад ё мефаҳми, ай дунё гузаштааст, сера оно дигар хел мешавад. Агар мард бошӣ, агар ранги худаш бошӣ, борам хеле. Агар не, гапа дуроз намекунам, барои ҳами лангулӣ гуфтанем, ин лангулӣ, короче, ососа дидан, короче, валнашу паст шидесааст, короче, фаҳмиди, дуромад камай да, короче, барои мирдуо исуси карта парта сум мемонанд, сум кам ҷамъ мешава, уже обрӯшо, короче, спаду шишид. Валлоҳи қасам, ё ганда хитриян, фаҳмиди, братан, нигоҳ кан, я моментально ки уже я намуде ё паст, я намуде кан, ки мега гирг нара, мега дур нара, гирг мехӯрад, пеш наё, чишми дидан надорум. Я мақула гайку, мега дар мобайни дарё ҳалқабандам кардаӣ, боз ба ман мегӯӣ доман тар накард. Ё медонӣ чӣ карданд? Ё дидан слабый место, дидан мазаи грех, ака, как да как бародар, хай, ҳамин касал будай, аввал пеш аи кор парто хестан, ҳамара гӯ бариқ кан, типа мурда, иташда, иташда, ӯ я тагаш хеста бо барои салома момаҷон, ака, шестёрко, петухо, то иқа вақт ана хесте, гап кора наки, ака, ози хесте, валлоҳи, ё момент задоштан, фаҳмиди, ака, пиздец, ба ёра рӯй кай худат, фаҳмиди, братан, через ҳами калимтиёр дуромадан, просто да халқи худшона хеле нехе, короче. Ё намедуромадан намешид охи, ё уже никто мешидан, чӣ хеле уже видео кардан, хе чӣ кардан, аиҷа уже ма мебуром, уже ҳама чепе мешида, барои хиёл кардан спасать мекунад хушон. Э, ака, медонӣ, вақта кадом вақт тамошо мекунам, ҳо, ята ята я на блогери шиде сабад. Садои умед. Садои умед, о о ҳаму қанчиқа, короче, полный худ и бо кия, бо хеле хакер буду, хеле бо хеле. Сахт будага. Э, не, сахт як чупи намё буд. Не, нашуд, ака, мақсад о кино мекард ку, давраҳои паёмбарора нақл мекард, беҳтарин. Ӯ медонӣ, ӯ чӣ хеле буд, мақсад, ӯ медурмад ба чеҳраи ислом, ислом гап мезад, аяқин бисёр фасодӣ кор мекард. А ин маълумай ба мураки хеле одамай, фаҳмидӣ, ман барои навош мегӯм, ки опасный душман буд, короче, акай Маҳаммад, валлоҳи қасам, дар либои, короче, монум тра ку, мегӯм, и чони радара, братана, короче, фаҳмидӣ, чони радара, короче. Акаҷон, ами кивира ҳуй кунен, ами як соат жда дора, ами бечора. Алло нигаҳбон, короче. Акай Муҳаммад. Акай Муҳаммад. Братан, любое время ҳе бугӯ. Боши, брат. Акай Муҳаммад. Акай Муҳаммад. Лабай, братҷон, гап за. Салом алейкум аввал. Ва алейкум ассалом. Сози хубен, акаҷон? Шукронаи Аллоҳ, брат, шумо хуб? Шукр. Нашоти ҳамун зубори гуфтагитон, ака, худтон чӣ фикр мекунед? Кадом зубор? Нашоти худтон, ака. Ман хама сбор намекунам, братҷон. Нехе, акаҷон, просто ранги шумо, ака, 10 рӯз пас таваллуд намешавад. Ма чихе, ма дар ин бораам як чӣ мегӯм, брат, ки ма одаме ҳастам, мисол мегирем да, ин як одам, например, бигирем, як ситуатсияи оддиро нишон медиҳам. Мисол, мара мегӯянд, ки ин инҷа ту мембрӣ, не ки як варианти дигар ҳастае, ки мо туро инҷа кӯмак мекунем, не ки инакда мегӯемед, ки мо туро кӯмак кардем, агар мо намебудем, ту мемурдӣ. Интихоб ку, мегӯм ман мон бимбурам, ма бимбурам, нагин мара. Барои чӣ? Барое ки и ҳолат давози намекунем ку. Мисол, ман агар ҳамин корро ман худам бихезам, худам ба дасти худам бикунам, и як ярлик мешавад, ки як умр дига дар тори сари ман мера мекашанд, ки ту хести аз подписчикҳо талбидӣ. Фаҳмидӣ? Не, просто акн нестоит, ки як чизе ки дар кор бошам, вай биги дасти худ дамаро биё бишкун, ҷадир кунам вайра куҷо. Ман наметавонам, родной ҷон, ма мушкилим и ҳози нест, и ҳози нест, и ҳами давно хела шидаг, и ҳози нест, брат, и чизи нав нест, и проблема. Герги сиёҳ, шери нар, гӯш кун, и гапҳоро акай Муҳаммада назан. Ира хидмон кадуме ягон да дастони давираши ҷавонмардай, байни хидмон мо ҳамин чиза ташкил кунем. Шумои братана прямо дар қапқон парфистен, баъд со гузу пузу гузи фалак мехезам ва гав мезанам. И гапа назанед даиҷа. Ма именно чӣ карданам, именно наметавонам худам бихезам, мақсад чӣ кунам, чӣ хел бугум, сбор ташкил кунам, ки мисол барои чизи ма, проблемаи ма кӯмак кардан исуса. Но дар любой блогер системаи барои худи ҳам блогера дастгирӣ кардан барои ягон корш ҳастай. Мисол, дама донат ҳастай, бо беғарзай донат, спонсорӣ ҳастай, дар каналҳо роҳҳо ҳастай, суперчат ҳастай, ки обычный ҳамин тексти сообщение тавассути сумхат нависта мешавад. Мақсад ҳамо ҳастай, ҳамин чизо пурай, як гап пайда, ҳамин чизо ҳамаш раҳ барас пурай. Одаме агар мекардаги, оз меяг, як ком мегуфт, ки и брат биниша кофтеста, дар экран тофтест. Одам гуфт, ки ана ҳами чӣ хеле гуфтак, ман биниша бинира дидам, ёдам биромад. Гуфт, ки ҳамин мекардагиш худаш мекуна ку, ҳамун мекардагиш худаш мекуна боша, агар ҳамун мекардагиш худаш на донат ҳаст, охи ма гуфтани ма шарт нест. Инами донат мекардаги, инам донат мекардаги, мисол, мисол, ҳаму худаш, ҳаму ҳамаш ҳаму дастгирия кӯмака. Атаки хеле, родной ҷон, ма барои пешниҳоди кардагитон, барои гуфтагитон ма шумо дар як ҷаҳон ташаккур. Но ҳо, ма дар ҳамаи ҳолат ба ғайратам, дар ҳамин ҳолат ма ба ғайрат нестам, то что ки ма ӯ қадар ҷуръат намекунам бихезам, мақсад кӯмак бугум барои худам. Ма ҳамин хе ғайрат надорам, наметавонам ҳамин кора карда, барое ки ма слишком мумкин ки ма вақте ки таънам кунам, ма мумкин баъд ҳаму записи лангулӣ мега ку, мега мерава, хича мекиша, мумкин ба ҳаму записа бимонам. Ман намевардорам, о брат. Кивира голоса кшо, ман натонистам. Кивира пул кунем, ҳамун бача хела чӣ шидаге. А так барои пешниҳодотон, бародаро, барои дастгириҳотон, ма бисёр одамое ҳастанд, донат мекунанд, инами донатҳо ҳам дастгирия. Ма ҳамаида миннатдорам ай шумо, ҳамаида бе ягон ташвиш. Просто мо донем, ки пула мо адрес меро, акаҷон. Просто мегум, мо донем, ки он вақте мо эфир амо сбор ки ҷамъ чӣ кардан, просто донем, ки ами пул точно мо адрес мерава. Не, ягон одаме ки дар донат чӣ мекунад, донат ростакӣ дар соҳиби канал мерава. А так сбор кардан дар ман сбор наметавонам карда, браҷон. Розӣ ки акаи Идрис ё ки дига одам кунам. Хаки аму сбор кардагӣ ман мешавам. Инҷо ман мисол чӣ хеле мехезам, мегӯям, ки Идрис, ҳо, биги бикун ҳамин кора, уже наметавонам, родной ҷон, як ҷон ташаккур, наметавонам ай кора карда. Ира медони, як ярлик мешавад, ки як умр дига дар любой разбор дар пешонӣ ман мекашам, браҷон. Дар гаран кишол мекунам, брат. Конечно, э бача, як умр ҳамин гапзанӣ дигар наме, э ту одам бошӣ, э ту э ту наме, тура подписчикот мебуд, мемурдӣ, э ту э ту хеле, э ҳамин мон ози ку и кори худоманд. Як чизе ҳастае, ки одаме ҳастае, ки нем хеле зиндае ку, нем хеле бқаворинай, рост беҳичи мембра, а одаме ҳастае, ки мебаранша тапиданӣ, дар қабр нафас мекаша, меёранша. Ҳозир мумкине, ки ман дар ҳамин состояние, мумкине, ки бо як хел душманома бигзарам, ҳозир бо гапам сахтшо нараса, а мумкине, ки пага ман набошам, лекин ман дар ҳама кор, дар ҳама кор, дар ҳамон ҳолат ака дидам, ба худо қасам, дигар тоқат кардан. Не, и дасти худованд, бразиам ба тақдир тан метиҳем. Мегум ку, ҳамун як бародаре, ки ҳозир ма дар ҳамин эфирмон тамошо карда бошен, ҳамун як намуд беморӣ дошт, ки ман гуфтам, ки братан, ба як канале ман гуфтам, ин кор ҳал намешавад, иҷа мумкин ягон мӯъҷиза шавад, ки ҳамин кор шавад. Ҳозир омад, гуфт, ки ҳамун мӯъҷиза шид, ки ҳамин кор ҳал шид. Бинен шумо, ки ҳамун кӯдак аз даст медодан, агар не биненда Кори худованд ай, бараҷони, нигоҳ мекунӣ, як хеле ҳастае, ки ҳамин нақшаш ҳастае да, нақшаш. Мисол, раҳи мо ки мерем, ё ки лангули як ҳаромхӯрӣ мекунад, ё ки як кор мекунад, иш не, оне ки начала и конца ш уже ба нақша, яъне ки марги мо ва ба дунё омадани мо и уже барои нақшае. Мо ҳамун моменти мурдана мо тағйир дода наметавонем, кай ки боша набоша. Процесс ша ҳо ягон тағйирот карда метавонем, ягон кӯмак карда, ягон беҳбудӣ карда, ягон исусу карда ҷумонда метавонем, но остановка ра ку хе пункт назначения мегӯ ку дар навигатор мезанӣ, ӯро мо алиш карда наметавонем. Як ҷон ташаккур, бараҷон, бошӣ. Ассалому алайкум, акай Муҳаммад. Ваалайкум салом, бараҷон, ваалайкум салом. Сози хуби, ака, иншоалло саломатит хубай? Шукронаи Худо. Акай, хостум як саломатита пурсам. Беҳтарин кади, бараҷон, бошӣ, шукри Худо, беҳтар. Худованд ҳамавақт соз бошӣ, ака. Як ҷон ташаккур, бараҷон, шумоам ҳам хел. Раҳмат. Кивира разрешить кардам, разрешить нашидак, дига админоам кардесанд. Киви хафа наша, может, ягон таатбой, ягон проблемае да ҳами чиай. Бародарои Телеграм даги, панотон ба Худо. Хай, оя айсар будо, як бор дига ждать мекунем камтар дига. Панотон ба Худо будагиёрам ва Ютуб будагиёам, бародаро, лайкҳоро бизанен, пешай рафтан фуромӯш накунен. Гап нест, ака, Аллоҳ нигаҳбон бошад, хита эҳтиёт кун. Боши, бираҷон, гап нест. Киви чо кади? Чо кадай, брат? Мегӯям, як адрес аниқтем, ки насиҳат туш бурам, инҷо биёванд. Телеграм каналам, братдаҷон. А ҷои зиста мегӣ? О, боши, махлуқ ҳастам, ӯ тараф дига вихд наёфт, ин тараф дар бизан акешонси, акешонси буда, хуншон боро биё бошон ям касро. Ака Шабоз, ту занг задӣ? Не, ман аке Шабоз гуфтем занг бизанем, дига ҳамин қисми одами наздик дар Тоҷикистон занг задам, вай барои хунш ям кас бифаҳмам, ки чӣ гапае. Ман мондам ку, браҷон, ман аму баъде ки баъди скори омад, ман сурата мондам ку, гуфтам. Не, ягон адресе ки ҳамуҷо барои як насиҳат чи биёям кас. Иншолло, ҳама хуб мешавад, браҷон. Як ҷон ташаккур. Анонимус ҳастам. Ассалому алайкум. Значит, натонисти ки киви. Як бор дигаам, чанд борам кардам, хайр, набо, мара бовар накунӣ, киям заробам кардеста, меҷиқам, разрешить намекуна. Ӯ медонӣ, ба фикрам, биромадагӣ, ака, просто личка ш дар ҳамин ҷо хова, ягане биромадагӣ Телеграм барои ма да голос рӯй кардага, биромадагӣ намебуд, наметонӣ. Ма як бор ҳамин ҷо вақти Не, вай пешакӣ гуфтагӣ буда, ки Телеграм чи проблем кард, ки Телеграм ҳуй намешуд, гуфтеста буд, вай Телеграм ҳуй намешуд, гуфтеста буд, фикр биромада, голос ҳуй нашиста буд. Не, ӯра уже чанд бор ҳуйш кардем, ҳуй нашид, қарш кард, мегӯяд, ки маро бархаст ҳуй накунем, ба фикрам. Барои қар накарданаш гуфтам, набуром, бес муроҷиат кунам, ки нашидистай, ба номи Худо. Хай, ак бовар куна накуна, ихтиёр ба худаш, но боварам кар, браҷон. Хоб, бародарои Телеграм, як ҷон ташаккур, Ютуб даги, як ҷон ташаккур. Кам медонам, ака, эфир барои шумо камай, но барои ма басе, барое ки ман уже конкретно монда шидам, брато. Бо дальше бо чақчақ мекунем. 100%, ака. Худо, ака, алоқа да личка да чӣ мекунам, баъд кайф мекунем. Боше, бираҷон, гап нест. Дар паноҳи Худо, ака.